аввало ассалому алайкум шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон, тамоми қишри ҷомеаи шаҳрвандӣ, мухолифон, муҳоҷирон, аз мансабдори оддӣ то мансабдори баландпояи озодихоҳ. имрӯз рӯзи кормандони амнияти миллӣ аст. ман гуфта будам ки мисол гап мезанам, бояд мо як пеш аз ҳамаи кормандони амнията табрик мекунем. дар он ҷо ҳаст инсоное ки бо амод кор мекунанд, аъзои партизан ҳастанд, ҳама муҷада одамои бад нест. барои ҳамин бояд пеш аз он ки ҳамин сухана сар кунем, ҳамин ки идотон ки иди кормандои амният да табрик гуфта ҳамаша, якта основатели ҳамин системи амният Дзержинский буд, Феликс Эдмунтович Дзержинский. ҳамон аз суханаш ҳама мегӯм. ҳамин мақомоти амният да ҳамон гуфта буд ки ё одами софдил хизмат мекунад, гуфта буд, хуб хизмат карда метавонад, ё инсони ки ҳаром да тамоми ҳароме медонад. ин основатели Дзержинский гуфта ки медурои аксариятат бо қара набиёд коргари амниятаму. ҳама хе гуфта буд ки служит в органах могут или святии, или подлецы, мегуфт Дзержинский. Но асоси саршавии агар историяи таърихи амнията бигирем, мо ҳамун ВЧК буд, ҳамунҷа пайдо шуда буд. ВЧК соли 1917 аз ҷониби партизанҳо пайдо шуда буд. ҳамун ВЧК аз ҷониби ҳамун революционерҳо ки бар зидди феодалу ғуломдор амал мекард, императоро, бар зидди ҳамуно мубориза бурда революция кардан, озодиро ба даст овардану ҳамин ЧВК ранги милитсия мардумӣ ташкил шуд. айдарни милитсия баъд соли 1922 як қисмаша ба саводоша ҷудо кардан, як отдел сохтанд, ГПУ. баъди ГПУ баъд ҳамун состави НКВД да медаромад, Народный комиссаров внутренних дел, милитсия да медаромад. ҳамин амният карочи айдарни милитсия сохта шуда буд. одамои ба савод шикиста ҳамун як отделение ташкил карданд. баъд карочи ай соли 22 ҳамахе кор карданд то 23 ҳамахел. баъд ай 23 ОГПУ сохтан бугашта. баъди ОГПУ то 34 кор кард. баъд НКВД ташкил карданд, аз 34 то 43 кор кард. баъд карочи НГКБ сохтан, НГБ сохтан, аз 43 то 53 кор кард. баъд карочи сохтан карочи 54 КГБ сохтан. кормандои мақомоти амният да ман гуфтанем ки идотон ки табрик, лекин внушени мардум да, внушени кардани мардум, света киштан ва ба тариқи свет психологически атака кардан, сохтани ҳар гуна ҳаракатое ки противовес барои дестабилизатсия кардан, ҷангҳои информатсионӣ ташкил кардан, сохтани аз ҷониби ҳамун минтақаҳое ки худтонда подчинение мекунад, аз ҷониби ҳамуно сохтани определённи группировка ки штоби идора кунен, бо наставленникҳои худтона биёрен. ман гуфта будам шумода ки дар бисёр баромадон гуфта будам ки ман ҳамара намегӯм, аксар коргарои амният хуб ҳастанд.
пеш аз ҳамун я бо либостона тамошо кунем баъд ҳамун лубои архиви ҳамун библиотекаи ҳамун амният дан буд роен ки ай киҷо ташкил шиден шумо ё гуглда бинависен ай киҷо ташкил шиден шумо ай мардум ташкил шиден ай мардуме ки ранги мо безор шуд ай феодализм ай ғуламдорӣ ами инсоное ки фақат мо мекиштан безор шуд ай сафи ҳамо ташкил шидагиен шумо ҳам форма тапӯш намедонам либос тапӯш ябо хита оина да бин фаҳмидин оина да бин барои ҳамин бояд шумо ҳамун цитатое ки ҳамун Дзержинский гуфта буд вақте ки якта дига мегум да ман цитати ҳамура шумода ки асосгузоротон кохи штоби шумода фактически ман мисол биёрам ай ҳамун тот кто станет жестоким баъд бо перевод кардам метиҳаман шумо и чье сердце останется бесчувственным по отношению к заключенным должен уйти отсюда, мегуфт. Здесь, как ни в коем другом месте, нужно быть добрым и благородным, мегуфт. در ساستافی امنیت نمیگفت یعنی که کسی که بی‌رحم میشود و دلش با محبوسان به احساس میشود شکنجه میکنن ظلم میکنن گازی مخالف و آزاد اندیش و روشن فکر ده کسی که انم خیلی انسان باید صفی این مقامات ده نباشد میگفت زرژینسکی اسنوات الاتون من نمیگفتم اینا بدرویم بخونین کتاباتون خودتون اما عین حال شما خونه دا میدروین искусственный خونه‌های انسان رو ویران میکنین آدمایی که کچسوی لیدرسکی دارد در بین جمعیت آبرو دارد اینفرماسیونی وینا اعلام میکنین برای معین کردن انسانیت دیگه قشر جامعه فعال لاتو میکشوین نمیدونم هرچی میکشوین که شتابی آدما پول گذارن و چهرسامو установить کنین زنکورا هر گیجودا میفرسونن یعنی توجیکا تن میفروشد لوبوی دولت ما عملیات گذراندگی اکثرتش دبی اروپا روسیه اکثرتش دا امنیتیو کریشواد میکنن خارجه دا همین چیورا ای بخفگی میگویم ای توشتو که چی است حق است ای حق باجو کرده نمیشود دیگه برای همین основатели Дзержинский خیلی سیستم نساخته بود Дзержинский سیستم ساخته بود که با مردم خدمت کنن نه بلکه با یک امپراتور خدمت کنن شما اوزی نوکرای امپراتور شدین امپراتور نو همه نه اوجا اکثر مردمی عادی هستن اونجا دام لیکن همین کارهایی که میسازن اسکوسوینا باید بحث کرد من هم شما را میفهمم خدمتاتون کار میکنین نو از آدمای روشنفکر جنایتکار ساخته رزولتات کرده با یک تا دیگه جیانت خیش و تبارت خود در نیت کار میکنی یک تا لیدرز که کچسو داشتگی انسان جنایتکار میسازی و یک تا دیگه خیش میلیتیا ده یا یکانجا ده او دا میفروشی او دا رزولتات میکنی شتابی او زوانی گیرد درنی مخالفات میلیون آدماتون پارتفتگی این که این همین دولت ها همش میدوند ما باور کنیم از سپیسکش دارو من نمیگم شما دا جیاناتون آورده پروگرامایی که ژنوسکی کنونسیا که اوید با گریزه ها های اولاد و خیش و تبارتون آورده استفاده میبرین ملت تاجیکا هم مقامات امنیت همش جزیر کرده ریال نیست من شما دا میگم ریال نه جزیر کردن که ایره اوجه تمام دولت ها اوجه میفهمن این مقامات میلیتسی پروکراتورا کی جنگ میمونین ایره ایقتی جنگ میمونین کارگری حکومت سود کی جنگ میمونین سود میلیتسیا کی جنگ میمونین پروکرور سود کی جنگ میمونین همه کارا ای همون شروع کنیم جنگ شهروندی اساس سرشوی جنگ شهروندی از اما اگنتای شما شروع شده بود و تا حال با واسطه اگنتای همین امنیت
ба воситаи агентҳои амният анами чизо плашат бисёр чизои сохтагиен ки лавушка да меафтонену одаморо установид мекунем бурда тирма мекунем. Шумо як бор бояд бишинен ҳамун основателтон Дзержинский буд, ҳамун хотя бы цитати нависен гуглда, цитати ҳамун Дзержинский нависен мебурояд. Шумо барои ин кора кардан якта дига ман шумода мехонам канун ки амнияти ҳастию ба ақл ҳастӣ мефаҳмӣ ҳамун чиза ки ман чира дар назар дорам бояд ҳар як кадомут дони ки ҳамин Дзержинский мегуфт ки душмани ашаддитарин ба мо ҳамин мегуфта Дзержинский мегуфт ин қадар зарар расонда наметавонад чуноне ки вай яъне император бо таъқиботи даҳшатангези худ қатлҳо ба воситаи дасти сарбозон паймон намудани ҳуқуқи мардум ғорат кардани шаҳру деҳот ҳамаи инро император аз номи кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва ҳукумат карда тамоми аҳолиро ба муқобили мо сарбозон месозад. ғоратгарӣ ва зӯроварӣ ин як тактикаи бошууронаи ҳарбии императорҳо ба мардум бо дасти армия ва сарбозон ки дар баробари ин муваффақияти зуд ба мо мағлубият ва расвоӣ овард. Шарманда кардан мегӯяд ҳамун императорскии система ҳама вақт императорскии система мақомоти ҳифзи ҳуқуқа ҳамихе мекунад ки ӯ мардум да зулм мекунад барои он ки маоша кам метиҳад шароити хуб да нигоҳ намедорад кормандои мақомоти обши мақомоти силавои блока мегӯем обши ягон вақт макиавелизми гишна нигоҳ медорад ва онҳо ба мардум зулм мекунанд нафрати мардум бар зидди ӯо зиёд мешавад мақомот и време мебурад вақти гирехтанда мардум мақомот да ки ҳуҷум кард император мегирезад. Ин ҳамин Дзержинский ҳатто намира шумо да навистагиай коргарои амнияти да фаҳмидем худши враг не мог бы нам столько вреда принести, столько он император принес своими кошмарными расправами, расстрелами, предоставлением солдатам и правоохранительным органам права грабежа городов и сел. Все это он, император, проделывал от имени системы и от имени государства, восстанавливая против нас все население. Грабеж и насилие – это была осознательная военная тактика императоров, которая, давая нам мимолетный успех, несла в результате поражение и позор. Ира Дзержинский. Основоположники амният. Фаҳмидем? Барои ҳамин шумо коргари амният бошен як бор шумо ҳамун 1 грамм тиллора бинависен 1 грамм тиллора 1 грамм нефта бинависен аксариятат медонед барои чи шумо худтон кӯчада шароиттон якаби гишна бори метовену хонаотон пурайма шумо фикр накунед ки намедонам шумо ҳушёртар ҳастед назар ба дига мақомот не дига мақомот ҳам ҳушёртар аст ҳама медонад халадилникотон пурай намедонам то ҳама агентотон ки чӣ хел зиндагӣ мекунам мо медонем кӯчадаи хелӣ мегардем ба пенса мебуроену хона дар мошин шароит ҳама чи соҳиби ҳама чи мешаванд яке реска мешаванд да коргарои амният куҷо мешаванд намедонем яке ай осмон меғалтад да шумода барои ҳамин мо ҳурматон мекунем одамои ҳалол ҳастанд одамое ки патриотический настрой доранд ватана дӯст медоранд ҳастанд байнотон да ин он одамое ки фурӯхта шудагӣ ҳастанд худшон бо дигароро мегӯянд ки хоин худшон хоинанд дар нотон да пиррай шумо филиален ман гуфтагим шумо да шумо филиален вақте ки ман рафиқо дорум мақомотҳои инами амниятҳои инами давлатҳо дорам мешинам
صحبت کردند وقتی که گفته بودم که فرقیت مقامات و ما شما در چیست و گفته بود که فرقیت در اون است که مقاماتی که همون دولت‌های شما هست و کاروچی فیلیال این کاسات را گفته بود من صرفم نمی‌رفتم بعد با مرور زمان خونده تحلیل کرده یافته بودم که هست действительно قانونی بیرکا زدگیان برای که определённый одам да шароит метан барои ҳамун ресурса дузида бурдан шумо определённый калонҳоро барое ки боло да истодагиян шумо да шароит додагиян зиндаги худтон хуб гуфтагиян шумо да аксарияти да шумо дигарҳоро чӣ кор мекунед истифода мебаред ватана дӯст дор ҳарчи гапое ки мезанед хешои худтон ҳамаш паспортҳои дига давлата гирифтагӣ пулоя роӣ кардестен ҷои ҷалола тайёр кардестану барои фирор кардан ман як гаптон мегӯм ки шумо да ман ҳамақа давлатҳоро гаштам бисёр лагерҳода будам бисёр ҷойҳода будам бисёр коргарои амниятҳои дига мақом давлатҳорам дидагиам ягон вақт шуморо ягон давлати дунё қабул намекунад шумо фикр накунед ами калону ай гуфтагиам ай генералу то поёнта ягонта қабул намекунад шумо просто муаллақ дар ҳолати самый последний фарсудатарин қарор мегиртон издеваться унижение тамоми коре ки кардагиен анамун корро дар ҳаққатон мекунанд шумо фикр накунед ки ҳозир шумо власт даен ҳо шумо чӣ дорен да ҳамкорӣ дорен бо баъзеи фурӯхта шудагӣ ҳамун мақомотҳои дига давлат дам кор мекунен маълумот метен фикр накунед ки о ёрдам намекунанд ягон кас шуморо ёрдам намекунад ман шуморо инамин одаме ки ман таҷриба дорам гуфтаистам реально чишм хати дидагӣ ҳаёта гузаштагиам тамоми коргарои сохтори давлатӣ мақомоти қудратие ки ҳастен шумода ягон вақт шароит наметад ягон ҷо эмомалида метад ҳо оилашда фақат ам хунушда метад хун уҷода хун ролбозӣ мекунад барое ки ӯ основаи иҷрокунандаи функсияе ки супориши хуҷаинои иҷро кардаги шумо не шумо просто ҳар яктат хуҷаин дорӣ бо отдельна худда урус дорӣ бо американ бо дига дорӣ не шумо да ҷо нест ягон ҷода ҳар як кадому дон ки просто хурдтон мекунанд тамом ҳамун давлат да мерем мебарем охиру оқибат ёрдам намекунад ӯ хешу табору бурда беженс кардагиен инами гурӯҳҳое ки сохтагитон да аъзо кара намедонам баъд документ гирифта ӯ легализатсия кардаги худча дига номо қати номошона иваз кардаги баъд пулотона номои ҳамода кардагиен вазиро дига одамон не шумо фикр накунед ки любой давлат чи дубай чи турсия любой давлате ки шумо мерем ман шуморо гуфтагием мо меқапемаш аъзои амод арми мардуми озодихои тоҷикистон меқапад шуморо любой каса барои ҳамин бо мардум шавем касе ки хато кард бояд донид сабаби ҷанги шаҳрвандӣ кӣ буд контроли дига давлат амнияти тоҷикистон ҳамуно ташкил карданд сохтанд анами одаморо оварданд як бор шаттара хурдем айни ҳол бо ҳамун ҳолатда омада расидагием бо ҳамун хуҷаин дорӣ ҳамат ҳар яктат отдельна хуҷаин дорӣ хуҷаино мегӯд ки ман тра миёрум инами ки пишмо дозен мардума қурбонӣ мекунем мақсад танҳо қурбонӣ додан аз мардум охиру оқибат ҳамин якта теорияй ки вақте ки ҳамин як рама ҳаст вақте ки ҳамин ҳаракат дораду гург ай пишт хурдан мегирад дигарора ҳамун пешангиҳо чӯпон додан мегирад ба охир да навбати худиш мебияд барои ҳамин шумо дар ин давлатҳо ман шуморо гуфтам табрику якумашин ки идотон қатию ин давлатҳода шумо да ҷо нест ягон давлатда ягон давлат шуморо қабултон надорад ман шуморо мегӯям ам касе ки рафтагӣ аз ҳамон одамотона як бор буроен алоқада реални ҳолата бифаҳмон бугӯ нишон те бугӯ мада ку нишонат метад мефаҳми бад ӯ як дона ду донае ки месозану штоби шуморо вербовка кунанд ҷалб кунанд вербовка медони амад ӯ чизо дода нашав ягонта ман гуфтагӣ будам ман ягон каса хизмат намекунам ягон каса подчиняться намекунам
ма хок марз давлат хоки ватанда пачинация ман эмомалида просто пачинация намекунам кланда пачинация намекунам гурӯҳда пачинация намекунам ҳизбда пачинация намекунам ман мардумӣ ҳастам барои ҳамин он чизе ки ман мушоҳида кардаам ман ҳамонро гуфтестам шумода ки ягон 1000 миллиардтонро бурда ба ҷо кунед ман шуморо гуфтагиам ҳичи шумо да ҳам пулотон ман дидагиам одамое ки лагерда шод дорам ман шуморо мегум дига давлатҳои мақомоташда кор кардагиам шото дорам официально ҳамун да нохидиш лагер блокировка кардагиам пулошона наметам инами пасттарин ҳама бадтарин аҳволда меёранд ки штоби бимурадам хе фаҳмидед барвақттар бимурад психологически тактикаш чихе шумо мардумда мегзаронед ананун давлатҳоям шумода мегзаронанд любой давлатда бирен хитойда ҳам бирен ҳозир вазифа дорен мерен шуморо қабул мекунанд хушрӯ қабултон мекунанд не шумо я бор просто так хез бира как инсон бад мефаҳмем ки чӣ но аксар мардума ҷудоӣ андохтан информатсиони ҷанг андохтан дига шумо агар амният бошен притяжени 30 сол шуд свет нест свет ресурси давлатӣ объекти махсус ба дохил мешад роғундам одамотон ҳай намедонам норагдам ҳама ҷода одами амният ҳай света наметен света надодан сабабу чӣ ҳамин ташна мондан ман гуфтам рустам проект рустам буд свет удов гуфтум проект рустам ки мардума ташна ғулома сенеке теорияш қатӣ теори сенек қақатӣ ғулома пеш аз фурӯхтан бояд чихелӣ мекардӣ ғулома гӯшна нигоҳ медорӣ 10-15 рӯз вақте ки мефурӯшӣ ҳамун ғулома одаме ки мехарид римда ҳамун нону обуш медод ғулома чашмишда ҳамун ширин мешид барои ҳамин ӯ проекти свет анамихелӣ буд 30 сол мучени буд мардума мучса кардан ки ждат дорад света яке рустама мебуроварду рустам мегуфт ки о ина кинопка ина свет шид ҳама чи ай хотир мебуромад ҳама чи ё макиавелизм ам ҳама хе теория ҳай макиавелизм император для своего наставника ҳамун одаме ки бояд ҷош дашинонад наставникшда император для своего наставника не должен все отдать народу одно главная вещь как вода или хеле чиз нон ҳамин чизора бояд кам бутад ки мардум ждат кунад чтобы своего человека ставит ӯ бутаду ӯ чашми мардумда ширин шавад ин макиавелизм ин сенеи тоҷикистон давлати современный рабовладельцевское и феодальное государство ман ҳамчун ҳисоб мекунам дига хе ҳисоб намекунам я бор шумо ҳисоб кунем ки коргари амнияти қирғизистон оё свет мекушад ҳамсояҳоро нигоҳ кунен афғонистонро мисол набиёр ягон туд ӯзбекистон оё свет мекушад 30 солда қазоқистон оё свет мекушад 30 солда оё зани тоҷик то соли 90 кӯчада меистод зани тоҷик оё дубайда мерафт зани тоҷик оё аврупода меомад чӣ кор мекард чи русия чи дига ҷо як бор ҳамин чизоро худтон анализ кунед и чиста контроли шумо дай и корое ки шумо бояд анҷом медоден на балки дига мақомот шумо ба ҳамин рӯз оварда расонден мора шояд ҷанг хостестен шояд ин ҳамин чизор балансҳоя вайрон мекунен ира иқати ҷанг мемонен искусственно одамои худтон кати сохтагӣ штоби установид кунен бо вуҷуда аксар турмая пур кардагии мардуми куҷо хати мардуми ноҳияи тобеи марказ мардуми суғ мардуми бадахшон мардуми шаҳри душанбе бо кия турма карден шумо дига ҳеҷ кара турма кардагӣ нестен и реальностай и ҳақ аст ҳаққа бояд ошкор бугӯӣ ҳақ анаин аст барои ҳамин бояд номуста биёен як бор ҳамин сурате ки ман мондум як тарафша нигоҳ кунем ки чанд қад одама чӣ ҷангҳои искусственӣ ташкил кардем қирғизда чақа одама куштем чӣ ҷангҳои бадахшонда чанд қа одамаҳои куштем митингҳо қатӣ
چی اینم که ژورنالیستو را زندانی کردگین اینم ژورنالیستو شما دا چیکار کرد ژورنالیستو ایدئولوژیکی واینا بود ایدئولوژیکی شما کار نتونستین باید ایدئولوژیکی شما باید فهمونده تین شما غلامداری دا بردهستین ای پشتی نفس خودتون شکم خودتون غلامداری دا بردین یک قیام یک قسمی کارگروی امنیت همه نه یک قسمش اونجا دا هست دستم آدمای خوب هست آدمایی که دیسویتلن میخواهن که همین وطن دا خدمت کنن هست لیکن اکثرش فروخته شدگی های اکثرش همون کلونش همش و یا اکثر کارگرایی که قطاری هستن امنیت هایی که قطاری هستن میبینین دیگران دا تقسیم کن که و یا اکثر بالاتان همش فروخته شدگی و یا یه بار خیششون فهم کجا دا لبایش جینش فهم کجا دا نگود که او شما دا اوجا دا کار قطی رفتگی روی او چایش سیاه یا نام کار قطی نه او خچه لگالیزاتسیا دا رفتگی او اوجا دا پلوش برده بجا کده استای خچه جو بجا کده استای فهمیدین همون رسورس هایی که همون امنیت دارد انا همون استفاده بردن برای انا خیلی مقصدهای غرض مقصدی که به دست آوردن با پول به دست آوردن با همون خوجاب خدمت کردن با همون کادری ناوی که وربوانی آدم آورده با جاش به شیناندن جنی خودشه بچه خودشه میبرد با میماند با شما ایکا همون در خدمت میکنین فهمیدین شما گشنه این با او سیره انا میخواه شما را ایکو من میگم که بیرکه زدگی هم قانون قطعی ریال نه من شما را میگم اگر قانونی کنسیونی اینه من شما دا با یک دیگه نمیاگ میتونم من امروز هم نمیگم من شما رو گفته بودم که نسترینیم اگر نقش شود میگم گفته بودم ای دوتان دا لیکن همه من شما رو میگم که ماده 13 کنستیتوسیون جمهوری تاجیکستان اگر ثروت های زیری زمینی بالای زمینی همه ریسورس ها باشد 1 گرم طلا چمپل 1 گرم نفت چمپل باشد که سیری مخفی اعلان کردگی تا حاضر آشکار نمیکنه خیلی تا پرزیدنت حق نمیتن فهمیدین برای اون که شما اینکاساتورین انکا همون قانون درباره اپراتیوی جستجویی که هست استفاده میبرد انامجا را بکوین انامجا دا مهر زدگیان شما را وسیله بلوک مهر زدگیان که اینکاساتور را گفته فهمیدین من میدونم این چیزا را من شما را میگم که بسیار آدما که در وقتی که همین دولت های آدماش قطعی میشینی میگن که وقتی که میگوی که فرقیت برای اون که وقتی که ایو هم خیلی که یک مقامات که اینم خیلی جورای رفیقای سخت است چی امنیتش ملیساش قطعی پراکورورش سودیاش قطعی همش یک جویان اوجا امنیت هایی که همه را جدا کرگی جدا میاندازین شما این سیستم هایی که همون شکستن شما بود برای شکستن امنیت انا میخوای سیستم را جاری کرگی مغزی شما دا فهمیدین؟ اتاک ایروی پروگرامی که هم زرژینسکی ساخته بود ای خیلی نیستین نبود شما پروسته انا مینه ساختین ایتا ای پشتید کار میکنین امنیتی هر دود که ای دا باوری نداری ای پشتید کار میکنین ایزو نمیکشی توکای هم خیلی میره سوال میگوی دولت میسازیم امنیتی دولت در دست امنیت بگویم مثال ده وقتی که امنیتی دولت در دست امنیت بگویم اگر تمام افلاسیوی چی داخلی چی بیرین همش خطان اداره میکنین اینا خمه اینا میلیسا بودم من تروریسم خطی کار میکنم تروریسم خطی مبارزه میبردم من بسیار چیزا نمیفهمیدم نوازی من میدونم میشه همه را میدونم در رنگ بیرونش خطی میدونم شما که اکثر بازی هایی که برای شکستن روشنفکر کوش هستین لبای خیلی میکشین آدم زهر میتین لبای کار میکنین میکشین او باید استاپ جقیدن در کار تو یا نه استاپ نمیدونم برای حسی وطن دوستی میگوین ملی میگوین پاتریاتیزم میگوین برای چی؟ آیا ملت خدا بنستی بردن نیستی؟ همین ملت خدا بنستی بردن دیگه مقامات و دیگه امنیت های دولت
барои инкишофи миллаташ кор мекунад, пешрафти миллат кор мекунад, обрӯи миллаташ кор мекунад. амнияти Тоҷикистон мақомоти силб одамои тасодуфӣ фуромадагӣ чи вазорати корҳои дохилӣ чи амнияда бисёр одамои тасодуфӣ аст ки ҳаст дар нушонда бисёр не ҳамо определено вазифаҳои куличивое да одамое ҳастам хеле чи ҳаваё ана ҳамин системаи ҷорӣ кардаги барои шинондани мардум барои накалени шинондани мардум тамоми дунёда ҳамчун ғулом экспорт шудани тоҷик. шумо як бор фикр кунед ки дар асри 21 ягона давлате ки ҳам ғулом экспорт мекунад Тоҷикистон, ҳам проститутсия экспорт мекунад Тоҷикистон, ҳама чи экспорт мекунад ин Тоҷикистон аст. шумо медонед шумо амира шумо кардагем мо кардаги нестем. 30 солда шумо кардагем. охиртона ба савод мегирен, ба ақл мегирен, ба дониш мегирен. фаҳмиден? ба ҳамин рӯз оварда расониден. сабаб чист? Сабаб омил. шикамтон сер нашид. гишна монден. ман мегӯям ки ман милиса кор мекардам, ина 11 сол кор карда бошам, ман медонам ки амнияти маош аймо баланд буд. шароити зиндагиҳошон аймо хубтар буд. любой хе шароити зиндагиҳошон аймо хубтар буд, ай любой милитсия. маошошон ҳам зиёдтар буд. барои чӣ ин корро мекунен шумо? барои он ки фурӯхта шудагиен соҳиботонда. соҳибое ки ман медонам куҷоро ман дар назар дорам. ҳамат медонӣ. ҳамун то дорутона аймун хуҷайнотонро мекунад. ки да хизмат карданатона медонам ман. филиали ки будантона медонам ман. як филиал, як намедонам, як офис шудагиен, офис. чизе меган амора мекунен, тамом. мекишен, қатл мекунен, либи фарзандои худтон ҳамҷода гаштаистай ҳозир мегардад. кадом як бор предшественникотонро бинед. дига давлатода буд ку ранги шумо роҳбар буд, вазир буд, намедонам, муовини вазир буд. ҳамора фарзандша бинед. набераша бинед чӣ шудагия. шуморо намемонанд. шуморо худтон ҳанӯз хуҷайнотон нест мекунанд шуморо. шумо моне ҳам хуҷайне ки хизмат мекунед, ҳамо шуморо нест мекунанд. чӣ шуморо, чӣ ҳамо агентотона. қатъи ҳамун фурӯхтанотон, қатъи ҳамин қатл карданотон, қатъи ҳамин корое ки мекунед шумо дар ҳаққи мардуми оддӣ, синфи коргару деҳқон. агар не пайдоиши амният аз синфи коргару деҳқон аст. пайдоиши як бор форма табин, як бор пӯш, намехе оина да диди намедонам, ҳамун удасварента диди хта воима мекунӣ, кастуму гаскта мебандӣ. як бор рав ҳамин рӯз шинхон ки аз куҷо пайдо шудӣ, аз кадом қишр киҳо сохт, синфи коргару деҳқон сохт. инам хел партизан сохт шумо. инам хел система. ман маҷбур шудам амират бисозем ки мо маҷбур шудем баъзе коргарое ки дар ин мақомот даст мо табрик идотон қатъи бисёр одамое ки дар ин мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқда кор мекунанд қатъи мо ҳастанд. мо табрик мекунем аксара ки коргари амният ҳастем. мо ягон читор надорем, лекин мо маҷбур шудем. дига чӣ кор кунем? шумо киштестен мора барои одамои худтона бо мондан ставленникотона, агентотона, чи агентои хуҷайнотона бо мондан ба сари моро қатл кардан. ман ягон ай кӯча омадаги нестам. ман намедонам мухолиф ранги иззат амон не. ман кор кардаги ҳастам. ман медонам системаора чӣ кор мекунад. шумо ҳар як чизе ки сохтен месозен, баъд бар зидди намедонам бо худтон мегирену ҳаморо результат мекунен. вақте ки ҷиноят нест, ҷиноят месозенда шумо барои результати худтон. давлатҳои пешрафта хине, давлатҳои пешрафта ай мардуми худаш ҷинояткор намесозад. ман шуморо мегӯям, ай одами басаводаш ҷинояткор намесозад.
аз одами ба ақлаш ҷинояткор намесозад. Ай одаме айку намедонум айҳу Рустам ҷинояткор бисозен ку кор кунен ай пишти ҳамун уна ман худам парвандаи Гулмурод Ҳалимов кор кардаг ина побегда буд Сирияда. Не шумо амнияти ҳамат в курсе ҳасти учётода ҳаст номи ман разработка бурданам ҳаст шумода. Ман бурдагӣ разработка. Ҳамон қатъи уна Гулмурод алоқа дошт, ҳатто Афғонистон буда нашда. ҳам Сурия буда нашда. Ачиба дигаро террорист, анау террорист не, Савул Шорух алоқа дошт. У вақт кор намекард. Бугӯем ки внедренида буд, не. Кор намекард, ягон тин кор намекард. Чиба? Савол. Оя шумо амнияти шуда? Намедонам. Давлат ҳамихе одамои шогирдаш ба додан ва розӣ ҳастен? Ина терроризм қати мубориза мебарем. Ура 24 соат ҳамун калон караги. Ҳамаша чи озодарам ахранат мекард одамои ҳамун, чи намедонам Сомон, чи Рустам, чи Шорух, ҳамара ҳамун 24 соат ҳамун қати ҳамун буд. Оё ҳамихе инсоно сазовори намедонам ҳамун президенти мондани шумо ҳаст? Савол. Тамоми мақомоти ҳифзи ҳуқуқуда. Ки терроризм кити алоқаи зич дошт. Ман шоҳиди зинда. Ҳамара кишта тонистем, мара кишта натонистем. Ман зинда буромадам ина. Ина ман любой хе ҷода маълумотам додагим, интервюам додагим. Ҳама забоно қати ман гап мезанам. Ман имрӯз просто забони тоҷикӣ қати фаҳмо қати шумо қати гап задистам. Забоне ки шумо бояд бидоненда. Дигаро хати ҳал каранда кор не. Бояд проблему решат вовремя. Мардуми хидит қати бояд проблеми шумо я ман шуморо мегӯям ба умеди ирсо уно хуҷоиното нашавем, ба умеди намедонам бо дига эрониён нашавем, ба умеди бо як қисмат Аврупода фурӯхта шудагӣ не нашен. Асосан амнията мегӯям. Бо Амрикода фурӯхта нашен. Проблеме ягон кас ҳал намекунад. Проблемая тоҷик ҳал мекунад, тоҷик қати. Ин инҷа свободная площадка. Буро гап зан, идеята бугӯ, пешниҳодта. Унау гумоштаҳое ки гумошта сохтагиен ки бо мардума атравид мекунен ку мухолифа дашном мекунен и қидиш қардай. Ира беватан кардаги. Мухолифа беватан кардаги. Падару модарша шиканҷа мекунен. Авлодша киштагӣ ҳастен. Намедонам қатл кардаги ҳастен. Манам худам чанд наздики ма чикори кардаги. Лекин ҳамин қаҳрда омадаги одама бо гумошти анон беваотон ки бо ҷанг медозад иёра бо дашном мекунен ки штоби иё шумо қати ҷанг кунанд. Оё ҳамина мехоҳен шумо? Ӯ сохтаги чизои шумо аст. Ман медонам ӯ чиза. Ӯ системае ки шумо сохтагӣ ҳастен шумо ура. Сохтагиен ки штоби анаму гумоштаотон будурод анам хели ҷодаи дашном кунад, ҳақорат кунад, фикри мардума барад, дига кор кунад. Штоби чӣ кор кунад? Фикр дига ҷода шавад. Ира ғазабша биёрем, ира қаҳраша нишон диҳем. Не, ман ёд додагиам. Аксар аъзои амода ёд додагим ки ягон лишни чиз наменависад. Freedom Mention Таҷикистан менависад. Тамом. Мо озодӣ мехоҳем. Озодӣ аз тамоми намуди зулм, аз тамоми намуди шиканҷа, аз тамоми намуди феодализм ва ғуломдорие ки як қисм одаме ки кланда аст, як минтақаи бой аст, дига ҳама ғулом аст, дига ҳама дан метиҳад. Дан метиҳад. Шумо киен ки мо дан метиҳем шумо? Савол. Аву одамое ки шумо сохтагием бо худтон мекушен. Ранги намо авангардои бурден, қирғизда киштен, касе ки сиёсата медонист куш буд, дар хеле ҷоҳода площадкаода дуромадагӣ буд, киштен, гумоштаи худтон бо мекушен, через снайперо, анаму кор. Ҳамун гумошта ҳисси шояд ватандӯстиш ки шумода ёрдам кард. Ҳозир занакоай намедонам тикток да мешинанд, дига программаода мешинанд ки шумода кӯмак мекунанд, шояд идеологически вайна мебарен, информационна идеологически вайна мебарен. Чӣ хеле ман фаҳмонам. Фаҳмидем?
او گپورا چه خیلی فهمانو من نمیدونم او یک گپوی نمیشیدنی گپ میزنند او همونو گماشته همون شاید اینستروکسیه شما همین باشد اینستروکسیه دادگی هستن که شتابی او همه خیلی گپ زند شتابی مردم همین مردمه که خودش مهاجر است خودش نمیدونم در عذاب و در نرو حالت استرس یا با خودت برو بیرون ده همین کابینتا که برو یا برو شکر انامین کاراتون درست است در تمام جا من میگم که همین مخالفای حقارت نکنین دشنام نکنین آرامشان دشنام نمیکنن آدمای شما میدروید آدمای امنیت آدمای اینمی مقامات حفظی حقوقی شما زنکا اساسا زنک مردکایی که نمیدونم اون مردکاتون مردن نیسته یکمشین او یک نمیدونم او لوبوی دولت گشتگیان لوبوی کسا میفروشن خودتون میدونین کدام آدم پسیکولوژیکی وربافکا میشن همه آدمی که ترسونچک است همه آدمی که محیطش ترس میترسد انمون گماشته میشه و کار میکنند لیکن با همون هم میکشین شما یاد میتین هم خیلی گپورا با درکاری جاده یاردمش نمیکنین میکشین خودتون میکشین رنگ اوانگاردای کشتین رنگ دیگرو را بکشتین میلیون کشتگی این سالی 90 تا 90,000 تمام ارخیوی هنمون ادلو ده هست که همه گماشته را کشتگین کی کشتگی است نه یک شخص نامعلوم اگین همون که بکشتگی کی خودشون ساختن خودشون کشتن رنگ خودشون سانگا که ساختن فیضالی را ساختن با خودشون کشتن همه چی خودشون خود شما میسازین کو لوبوی کساش خودتون میسازین خودتون میکشین لوبوی چیه به اجازه شما یگان کس یگان چی ساخته میتون نچوید من این همی سیستم ساختن ده چند دولت تو که علاقه برامده همه تا ساختم که ریال نه اپوزیسیونی سیستم های لیکن دیگه چیزایی که اون چیزی که ساخت تو اینستروکسیه تو آنمون نظامنامه حزبای مخالفایی که ساختگی خودتون نایسته دادگی میگوی من نمیدونم آدمی که نایسته دادگی خطیمون گاب زدگی هم دیگه دولت ها دبو و روسا خوجایناتون نکنین خیلی سبب چیست عامل چیست مقصد از همین کارو در چیست کشتنی مردم قتل کردنی مردم نمیدونم وظیفه گرفتن بود آدمای بسواد چی به سور کردن از مغزایش شوشتن برای چیست دیگه دولت ها مغزای خرد شما مغزا را میفروشین میکشین نصف میکنین برای چی غلام اداره کردنش آسان غلام فقط نان میگود که شکم نانش میپرتایم غلام باری کار میکنه همین روسیه میرد اینه نگاه کن روسیه میرد 6 ماه میاد سویت میکشین پسیکولوژیکی من گفتگیم سویت یکی از عروج امنیت برای ونوشینی مردم همون قطعی خور آورد آروم شده فهمیدین این عروجتون های سویت همین شما میستین پشتشته همین اویا همین کارتون درست است من همه تا حرمت میکنم اینه ایداتون دا تبریک میکنیم ما یگان تو دا بدی نداریم لیکن باید دانی که باید دولت سازی که نه بلکه شکنی نمیدونم نه بلکه همه آرام بود خودتون وظیفه را تقسیم کردگی بدین خودتون میخوردین همین دو طرف من نه پدرم حزبی بود نه مادرم بود یگان توش نه ای گروه ده بود نه یگان گروه ده نبودم من پرست کارگر سینفی کارگر رو دیخوان خواندم کار ده درآمدم کار کردم پرست دو سه چیز فهمیدم افتیدم گزیدن قتل کشتن نمیدونم ای چیزی که من گذاشتم من مردم میگم که برای من یخ چون نشون نمیتن همش اکانتش امام علی رحمان رستم امام علی کو شما اکانت بخپین چی میخپین آدماتون هم نمونه نزدیک هم نبیاین که باور کنین اینجا یک اسپیسیالیست های بین المللی کار کرده است که شما او بخورین او آدماتون قطعی من گپ زده است بعضیش نزدیک شدن ده
ما هم قرار میدونم که همه را میدونیم. نو پروست مو کلیدورش میتیم او شتو بیرم مو محکمش میکنیم ده کتاک دا جوش میکنیم اوارده در کوری جوده. مقصد ما یک تا چیز است ریشت پرابلمو اونو آدمایی که زندانی کدگین کو همشه شکنجه کدین این همین گفتستای дзержинский گفتستای من نه дзержинский گفتستای کی дзержинский پیروتون این همین گفتستای کی اینا میگه که тот кто станет жестоким и чье сердце останется бесчувственным по отношению к заключенным, должен уйти отсюда, кто будет. А мне отбрать, кто будет. Здесь, как ни в коем другом месте, нужно быть добрым и благородным. Ой, шума мхастен, тоджик шия мегум. Касе ки амнет тоджик аси. Касе ки берах мешавад ва дилаш нисбат ба маҳбусон мардум беэҳсос мешавад, бояд аз ин мақомот равад гуфта буд. дар ин ҷо чун дар ҳеҷ ҷои дигар одами бояд меҳрубон ва олиҳиммат бояд кор кунад мегуфт. дзержинский мегуфт основательтон. оё шумо ҳама хел шиден ҳозир айни ҳол шуморо чӣ хелӣ кардам? кадом дар ин дзержинский гапша гуфтаистам ман ягон ай пеш хидм нагуфтаистам ягон чи ай пеши хидм намегум. Или может быть человек холодной головой, горячим сердцем и чистыми руками должен работать мегуфт. Фаҳмидед на? инсоне ки бо фикри озод, бо дили гарм бояд кор кунад мегуфт бо мардум. А шумо месозен анаму гумоштаотона иёқати ҷанг мемонед. фас ҳақорат кун даштон кунӣ ё ҷабр дидагиян ё зулм дидагиян. ин мардум мухолифам ке ҳаст дар аврупо дар тамоми ҷо ҳаст ёям аз чӣ дидагиян? наздикоша гум карагияй наздикош дар зиндон аст ё ягон кор карагӣ нестай просто барои вазифа қурбонӣ шидагиян. тамом иҷода 99% нами мухолифам ай пушти вазифаи определённи клано дар қурбонӣ афтидагиян. прекрасно амният медонем кадом клано ки клан асос сабаби ҳамаи нами кашокаш ия сиёкаран тамоми средствам информатсионни площадкава тоҷика сиё дорад. сабаб чист? сабаб якта чист? вазифа қудрат ба мондан клани худа овардан не намешавад натонистин бояд дарк кунӣ ку бояд фаҳмӣ ку ҳамин фиреб кара натонистин ҳамин якта бозӣ гузарад мегӯм ки ҳо гузашт ҳамн давлатҳои абарқудратам мегӯд ки ҳамин бозӣ шуморо медонист ин ҳамин сохтагӣ апази ҳамаи чи ҳамин сохтагиотона медонист просто гуфта буд ки шумода иҷозат шуда буд шумода ман ошкор мегӯем ҳар як чиза ручкара ручка мегӯем фаҳмидем ручкара ручка мегӯем ина фаҳмидем ин ҳамин ручка мисол ин аст на ки мисол красный крест дорад ина он дорад хай намихел ручка бугӯем ручка бугӯем биёен ин ҳар як чиза номи худиш қатӣ мегӯем номи худиш қатӣ чиста вазифаи худиш қатӣ мегӯем шумо сохтен ду группа тақсим шиден ҳамо эмомали раҳмон он рӯз император макиавелизм аст антимакиавелизм даманхе мегад когда император придёт в страхе император оли ман ӯро таҳлил мекунам император придёт в страхе он дает знать он сначала произнесет имя своего человека который он боится его фаҳмидед ӯ номи гирифт патриот гуфт чанд бор бо қонуни патриотизм буровард лекин он дает знать сильному человеку какие люди играют ду тарафи стол буд як тарафта айку команди рустам буд як тарафта команди озода
команди Рустама Айпишташ кадом мухолифо контрол мешавад мо медонем, команди Озодаи Айпишташ кадом мухолифо контрол мешавад медонем, чӣ хел маълумотҳо мебиёд медонем. окей, ҳама барои қудрат омаданд, лекин гуфт ки ҳаминҷа ба омадан ва тағо дар кор мегуфт, ёрдам намекунад, вай медонад ку назар ба шумо амниятам бошад, шумо ҳичро намедонед, бозие ки миравои системаи шумо намедонед, дарак надоред ай у бозӣ, на ягон мақомоти ҳамто ягон калонот, лекин ҳамин бозие ки шумо ташкил карден, ҳамина медонист давлатҳои абарқудрат, просто иҷозат дод шумода, гуфт ки майли шумо ҳамун норозиҳоша маҳкам кунену баъд авф кунену бо оштӣ шавену вазифаҳоро тақсим кунен, лекин нашид анамин проект. Всё, проекти иам нашид, проекти оппозитсиони система ки властта омаданам нашид, ман шуморо мегӯям, проекти светам нашид, ки через свет запасной вариант буд ки света метему, короче, Рустам мебурад кинокара меҷиқад, ҳама дӯст медорад, ё Озода мебурад кинокара меҷиқад, ҳама дӯст медорад, у проектам нашид, намешавад, ягон проектон намегзарад. Ман шуморо мегӯям, ягон проектоно гузаштан намемонам дигар. Инем амуд намемонад шумода. Инем қагаб мегӯям ман шумода. Бояд ҳар як қадому донӣ. Мо аз ғулломӣ озод шуда мехонем, аз феодалӣ. Аксари шумо фарзанди деҳқону синфи коргарен. Формата ябор бин, имрӯз рӯзи идд. Як бор шинози тамошо кардест ку Google-да нависин ки историяи амният аз куҷо пайдо шуд. Аз синфи коргару деҳқон пайдо шуд. Ман синфи коргару деҳқон. Ман аз синфи коргару деҳқон сохтагӣ, ҳамихел система сохтагием ки шумо ҳичиен. ҳамихел тарбия кардагием ки тамоми чиза ҳамихел омӯзондагием ки ура шумо дошта наметонед. ура шумо дига дошта наметонед. мо фақат якта чиз мехоҳем. Freedom mention Таҷикистан. мо озодӣ мехоҳем. ин ҳамиқа мардум зиндон дааст. ҳозир анако амнияти зданияша сохтестанд, дарунда хона дар болода фарзандошон ки зиндагӣ мекунанд. ин имперские амбитсии, ин шоҳигарӣ ба давлати шоҳигарӣ ба анамихелӣ месохтанд. медонед шумо давлата агар шоҳигарӣ имперский ғуломдорӣ карданӣ бошад, агар анамихелӣ месохтанд. полни охранада гирди хонаошон аҳамият додем, оно рӯз кушода шудаги немчи суратшон мо дигар наму записа тамошо кунед, рафт кушодем омали. Якум этаж ҷои корошон, чорум, панҷум, шишум ҷои заношон ки фарзандошон ки зиндагӣ мекунанд. гирд ҳама охрана. Но маълумот наоборот хеле ҷо осон. хеле барои ман намегӯям чӣ хеле осон, но ин сами давлатҳои пешрафта пеш равад, шумо ақиб рафтестед, гашта намедонам шоҳигарида рафтестед, намешавад у проектҳо. камтар калатона кор фаҳмонед. Кор фаҳмонед, аксариятат ҳамун қатори то болота мегӯям, ҳурматтон мекунам, ман худам кор кардагиам, азоби шуморо медонам. илоҷ надорен, заложник судбӣ ҳастен, ҳамун боло гуфтам ку боло ҳамин ҷоҳо хати алоқа дорам. харидагиян любой ҷода чи урусо чи дигарош харидагиян ора гуфтагиян зиндагӣ хушрӯ мекунӣ, ҳам генерал пенералу болора шумо хушрӯ зиндагӣ мекунед, дигароша қириш кун. дигарош ҳамаш расходни материал. дигаро расходни материал. набояд хеле шид кун, набояд то ин дараҷае расид. барои ҳамин Freedom mention Таҷикистан нависен бародарои ман. он чизе ки ҳаст ҳар якта целда, ҳама вақт целда ҳуҷум кунед. комментария ба гуфтагиём Freedom mention Таҷикистан. любой комментарий видеода Freedom mention Таҷикистан. ман чанд рӯз ростига баромад накардам. ман дар ростига баъди анамун системаи кия шикастем, Рустаму Барқиша шикастем. дусе мисол чикаранда
через хуҷаиношон пулмул дода дисед намин кадан дисе кор шуд ки медонад партизано уша аҳамият наметем дальше цел да бояд двигаться кунем freedom mention Таҷикистан freedom mention Таҷикистан freedom mention Таҷикистан любое время навис талаб мекунӣ озодӣ да мерасӣ талаб мекунӣ ҳаққата мегирӣ ҳамун кор кун якҷода ку талаб накун ҳамун раистан маошта наметад бовар кун ҳамун россиядам ҳамат уже ёд гирифтагӣ талаб кун аккаунтта номиша дига кун рустами эмомалӣ гуфтум любой хе фақат партизан 24 соат намедонам гӯшу дурост бошад ҳушёр бош ҳамон вақт ҳар як қадомат ҳушёр бош фаҳмидӣ ҳамин хобуд бурд мекушанд на афт лавушкое ки мондаги ман гуфтестам любой площадка ино худошон сохтагӣ любой площадка қимор пимор ҳамаш қимор проекти худошон намедонам площадкое ки гап мезананд месозанд ҳамин площадкое ки ҳамин кланода тааллуқ дорад установид мекунанд запомни ҳаман медони ки кияй клан кадом минтақае всё бояд ҳар як кадомат донӣ реально дон нафт хотири фарзанда бин хотири оила табин на ҳама чӣ мегум карагӣ мегум чӣ коргари мақомот да мегум ки чӣ коргарои мақомотам афтидагиам баъзеш лавушкода бовар кунем баъзе коргарои операт намедонам любой корои афтидагия янамин лавушкада афтидаги лавушкаи ки сохтагиам генералош намедонам депутатош раисош афтидагия лавушкое ки сохтагиам лекин ман ки ҳама чиз ма гум кардӣ ман шумо наф аккаунта дига кун тамом всё тамошо кун гӯш кун дига записҳои тамошо кун то айсар дида набиёӣ болоша намефаҳмӣ фаҳмидем бояд детайлна ту якум системи клановие ту бояд сарфам равӣ то системи клановие сарфам нарафтӣ ку ту ягон вақт сиёсати дохили тоҷикистоно фаҳмида наметонӣ ту ягон вақт фаҳмида наметонӣ ягон вақт барои ҳамин аксар манотиқи кишвар ки дига манотиқҳои кишвар аст суғд бадахшон ноҳияи тобеи марказ шаҳри душанбе шумо беҳад эҳтиёт бошем бародаро ман шуморо гуфтам душанбера намун чикарагиан ку терминал канан ай тарафи суғд ай тарафи сини корвон ай тарафи сини ҳисор ӯ даромад буромада контрол мекунад қадои раҳ хонара ҳамашда уҷае ку хоҷаошон кати уҷа гапзанон кара снайперо оварда мондагиан гаштиан ҳамҷа хурда мечинад ҳамата суратта метад ама одамои асосан коргарои давлат ё знаменити одамое метад одамои знаменити ҳофиз ҳамихе одамое ки ҷомеада нуфуз дорад ҳамихе спортсмен ҳамихе одамое метаванд ки ҳаморо мезанад дигаро уҷа мардум мехезад ку гап реска одами знаменитие занад байни мардум намехезад ранги соли 92 ҳама хеле кардан фаҳмидем одамои журналист одамои байни ҷомеада нуфуз дорад анаморо убра мекушанд шитоби дигаро ҳайку уҷа автоматически чӣ мешавад тез гап распространад мешавад метарсад фаҳмидем ё анамхе тактикада гузаштестанд но хели дирни шаҳр катикадестанд поли чиндагиан чи аймун сини аэропорт то вадан асоса чи аймун сини ҳисор буромад лаб тирезое ки тарафи кӯча дае фаҳмидем 50 та 60 хонаҳои ҳавли заминиҳошон ҳамаш фурӯхтанд чи ба ҳавли заминиҳошон бисёр қимор мондан дига ҷо мондан фурӯхтанд анамҷоро гирифтанд анамҷода доданд ё пешакӣ ё янамхи маслиҳат мекунанд ҳамакаса фаҳмидем дода нашав ягон вақт фиреби ёда дода нашавем фаҳмидем коргарои амнияти ябо дига табрик мекунем шумораву он чизе ки мо гуфтем дил ба намегирем ҳамҷа як гап омадаги ай дохил партизанои дохил мемонем гӯш кунем ассалому алайкум партизано ассалому алейкум партизано хуб мардуми партизан мардуми озодихоҳ мардуме ки мехоҳем ресурсу моддаи сездара дар дастон бигирем чикор мекунем бачаҳо амал мекунем амали ту зиндагитра хуб карданай амали ту свет будан дар хонаи ту амали ту чикор мекунанд зиндагитра сатҳша
моло мекуна зиндаги азанда соид мешай. Хоб имрӯз рӯзи кумитаи давлати миллие кумитаи давлати амнияти миллиро рӯзи чиша рӯзи бақайдгириша табрику муборакбод мегӯем. рӯзи нек буданашона мехоҳем ва ӯ лоиқи бузург гуфтае ки ин сагдилон ки хизмати айём мекунанд аз номи халқро муддати 30 сол аст ки чикор мекунанд эмомалӣ ба калонош зиндону эъдом мекунанд. хуб ана израҷон ҳар касе ки партизанен буфаҳмем ки и ҳози тами время кумитаи давлати амнияти миллӣ нестаи табрики муборакбод мегӯем ки шуморо бо бачае ки аҳмотен партизанен шуморо дубора табрик мекунем. аҳсан барои шуҷоати шумо дар 55 шаҳри вилояте ки бачаи партизанен дар кумитаи давлати амнияти миллӣ. хоб ин кумитаи давлати амнияти миллӣ нестай бачаҳо. ин кумитаи давлати эмомалиай амнияти эмомалӣ правильно буфаҳмем бачаҳо. синфи коргари деҳқон партизанҳо буфаҳмем ки ин кумита фақат ба фоидаи феодалҳо кор кардесай. адна время ҳози ҳамин 30 сол шид рафтесай ина ҳозиян ҳамин хеле шидесай. ҳаматон партизан шуден, ҳаматон фақат ба сани мардум гарден. баҳона чист? номи халқ накунен. аз номи миллата қатл накунен, аз номи миллата шарманда накунен дар рӯи дунё. партизан шуден, партизаниай. аз моддаи 13-ра надазен, набарен дар хоҷаҳои эмомалӣ натен. инкассатор нашуден кумитаи давлати амнияти эмомалӣ. инкассатор нашуден. ҳамаи шумо чӣ кор кардесен? кӯмак ба эмомалӣ кардесен, ба феодал кардесен. шумо бо таъриха варақ бизанен. шумо аз вҷк шидагин, шумо сохта шидагин, милисо сохта шидагин. аз дохили милисо ба саводашо ҷудо кардан, чӣ кор кардан? баъд ҳамин шумо ана коргарои амниятан интихоб кардан. ҳамин вақте худат аҳамият метиҳ дар формаи худат, дар стили худат ҳамун мепӯшӣ ку айноми миллат фахр мекунӣ ку. ман мегӯи кумитаи давлати амнияти миллӣ мегӯй ку айна ту фикр кун ки барои эмомалиро кор кардести. е бача я фикр кунен хоҳару модару апое ки дар кумитаи давлати амнияти ҳастен партизанҳо шумо да аҳсан мегӯмо не ки шумо фикр кунен ки бачаҳотон ай кор кай мебуранд, кай кишта мешаванд. ҳамаи шумо шоҳиден дар ҷиноятҳои эмомалӣ диктатор, дар эмомалӣ феодал шоҳиден. шумо дар кор нестен. рӯзу соат чиқа шуморо аз байн мебара ба тариқи бизмаков, ба тариқи мансур умаров, ба амеди ӯ нашем, ба амеди шамсиддини шоҳину, ба амеди юсуф раҳмону, ба амеди муроди саидов мурод унао фурӯхташидо нашем, ба амеди инао киятай дигаш унао рамазон раимов нашем. шумо як бор ҳамин худтон фикр кунен ки ҳамун мардако шуморо дар ғор меғалтен, як рӯз мешам наздик шидагин меғалтен, дасттона мегиранд ӯ намегиранд. худшона спасат карда наметавонанд ҳамин бизмаков ҳамин феодалое ки дар гирди эмомалӣ мезонабод хон ҳамин гуфтум кун ҳамин одамои гуфтагимо. барои шумо синфи коргари деҳқон фақат дар ҳимояи эмомалӣ нашинохӣ. фаҳмидӣ? баъди ҳамин ҷанги октябр шумо фикр кунед ки милисо гуфти гапҳо аз байни милисо шумо сохта шиден. фаҳмидӣ? барои ҳамон чикор кунем? ба сини амн, миллат, давлат кор кунем. партизан шен. дигар нарем дар ваҳдат, тилои ваҳдата ба хоҷаҳои эмомалӣ натем. дар тарафи ховалин тилои шумо инкассатор нашенохӣ. ёки тилои инао, тилои дообаи сиде ва набарен дар ғаломои эмомалӣ натенохӣ, дар феодало натен. ғуломи эмомалӣ нашен. шумо аз номи миллата қатл кардесен. аз номи баҳона чист? номи халқ. баҳона чист? номи халқ. ба номи халқ фақат эмомалиро ҳимоят кардесен, на ин ки халқа. нарен ӯ далери эмомалиро дарчи бачаҳоро назанен. ӯ барандоҳо радио озодӣ шумоан як фикр кунед, ҳамун сувет набудагиро ӯ ҳамун чизоро шумоан ҳар рӯз нашр кунед, вилоят ба вилоят, шаҳр ба шаҳр бигарден, барандоҳоро диден назанен дар вилоятҳо. ҳамун бечораи коргаро радио метарсанд дига бираванд видео кунанд, дарди мардума гӯш кунанд. барои шумо чӣ фикр кунед?
کی را حمایت کردین؟ امامعلی را حمایت کردین. ما در 13 روز دادیم با خوجاگوی امامعلی. قد یک دونه نخی با قدر نداریم. در کشان هم خونه دمیا خطی هم گرانگان بوده که آب شیمه کشنده برای میروه با بیسایی میمونی. سیتی کلگار دیخون حمایت نکنین. سلام بست شبیومن بزنین نز کنین آخی. چپاش کنین. کدام بیومن چپا کنین. اما شما فکر کنین چکو کدیسین. خطی فیادالو و فیادالو با نام خلق فیادالو را کمک کدیسین. و اونا چیست نام خلق کمیته دولتی امنیت ملی و ملت باید خدمت کنه نه اینکه برای امامعلی را فقط بگیره و باردار کنه و 30 سلسله نبودن سببش فهمیده که مقصدش بچهش با قدرت آوردن ریتینگ برداشتن این نمیشه وای خیلی کو یا رستمی وابشی عقل نداره نه فراست داره نه گبزنی داره نه مدنیت ملی داره یا توپه شما سر دولت نیاره خدمت نکنین دایو یک پسلتنی اویله را شما نگیرین یک با تروریستای بین المللی سر کار داشتنی و شما فکر کنین کمیته امامعلی نشین کمیته ملی واقعی شین فکر کنین چکو کردستین بهانه چیست نام خلق دیگه معلم و زنک دختر همه دیگه در بادر خوب بسر سال 92 مردم ها ترس میتین ملت ها امامعلی را حمایت میکنین سال 92 جنگ میگین مردم ها ای جنگ میترسونین امامعلی را حمایت میکنین برای چی برنده را شما کمیته دولتی امنیت ملی چند چه زدگین اما در معلوماتو قدر ندرسته همین شما فکر کنین چکو کردستین فقط اوله امامعلی را حمایت کردستین اونا دونتون ساختستن در درونی دونتون جای شاید شرایطون کردستین فقط با اونا چیز نامی خلق امامعلی را حمایت کردستین ای پولیکی کردستای ای بایگانی ملت کردستای شما را یا با شما فکر کنید که چکو کردستین مردم یا بخته در آینه نگاه کنید فرزند کدام ملتی تو واسه کدام ملت سن زدستی سلامت باشین زنده باشین یک بار دیگه تبریک میکنیم بگردیم واسه مردم پارتیزان شین ایسی فیکرگر دیقون سپارتسمن هر کشی جمعه که هستن احتیاط کنین بچه ها در درونی چطور آدمایی که کلیان میزنه شپونکا پارتوکتسان گیر چطور کدیسان رنگی افغانستان میشهید در تای مستو 500 تا 1000 تا گرچی خواه هر شاو در افغانستان هم خیلی چیزو هسته هر شاو اگر باور نکنین کابل شو در بدروی تماشا کنین احوال مردم افغانستان با چی قدر پستی رسیدگی حسابی چی همه را منطود کردن گرچی کردن آزاد اندیشو همه تون احتیاط کنین کمیته دولتی امنیت امامعلی بار بگردین واسه مردم بار بگردین سلامت باشین رسیدن با زندگی ارزاده چی بوده؟ پارتیزانی خیلی گپ زد گوش کردین ای داخل گفته گپوشه مردم شما ما اون را یافته نمیتونه نه امنیت یافته میتونه یگان سیستم شما ایکون نمیدونم کنترپارتیزان سیستم میسازن لوبای چی میسازن کو نمیشود برای اونکه عقلتون نمیگیره اون چیزی که من میدونم شما نمیدونم من حرمتتون میکنم ها اکثر حرمت میکنم لیکن وقتی که ملت من قتل کردن میگیرد من باید بخیزم برای اینکه من برای ملت قسم خوردگی کو برای مردم قسم خوردگی ام کو برای حمایت مردم قسم خورده بودم کو برای حمایت مردم 18 سال حیاتم گذرانده بودم کو فهمیدین از شما عقلتون نمیگیرد برای همین اکثر مردمی که هستین نویسین نامتون همه اکانتتون امامعلی رحمان بکنین احتیاط باشین لوبای چیه که ساختگی کسی گفت که اینجا اوید به قماربازو این یکی از سترکتور من گفتم شنوده امپراتور ماکیاولیزم که 3 کشیلوگ دارد 3 کشیلوگ من این 1 من این 2 من این 3 اینا 3 کشیلوگ قمارباز هم میفهمم از شما امپراتور وقتی انتقال قدرت 2 تا کشیلوگش اول زوری میکنه نشد نگذره دیگر ایکو جنگ کردن ممکن نه زپرید میمونن ای بولو که کشتن ممکن نه مردم افتاد انا این 2 تا کشیلوگش میبرورد صرف میکنند پول میتاد رنگی که جنگی شهروندی ده سنگک ده پول میدادن بیویکو ده بچه‌اش ده میداد
бегах да мекишт бо пула гашта акиси мурда мегирифт оварда медод ку анамун система ҳозир ӯ метан списка мекунам ӯ пули хит чонай барои ӯ сарф кадестам метан баъд вая мекашан мегиранд фаҳмидӣ трижди кара мегирад барои он ки ҳама хел кор мекунад и системи қимор баъд установление касе ки пул дорад бисёр бозӣ кара мегирад ку ё установид мекунанд пулиткати мегзарони ку карташта пул ҳамун шода пул мегзарони то ҳамун шоти ҳам ёда ё установид мекунанд ки ҳамин постоянно пул мегзаронад ҳамин пул дорад касе ки пул дорад бо теорияи макиавелизм кати ба давлат хатар дорад оё эмомалӣ ягон бое зиндагӣ кардан монд не турма кушт анамихел и кор мекунад фаҳмидин қимор анамихел чизай установление фаҳмидин установление ранге ки анамин дига площадкаҳое кушон ки установление буду як қиёмат одама установид кардан як қиёмат одама роз кардан як қиёмат одама айку саргардону хокбасару намедонам греза любой кор кардан сохтан ё месозанд вақте ки ҳичи намеёванд уҷадан хешошон кор мекунанд ҳамуҷадан хешои ҳамиё кор мекунанд мақомотои физиқуқда хешошон кор мекунанд ӯ бояд результат кунад звани гирифтанаш такор якта мефурӯшад ау тараф анамихел кор мекунанд ё шумо барои анамиқа аккаунтата ҳама демомали раҳмон кун фтагим ку любой канале ки ҳаст через канал ман фтагим ютуб канал через ютуб канал 50 каса установид кара мешавад вақте ки ту аккаунта эмомали раҳмон мекунӣ вай установид кара наметонад туя мефаҳмӣ калата кор фаҳмо фаҳмидӣ ҳар якта тайку бояд анамихели бошӣ шабу рӯз ҳушёр бошӣ ту дон чи ба ӯ хонашда свет дорад ту чи ба 30 сол шуд свет надорӣ чи ба ӯ свет дорад ина ҳамсоя дорӣ ҳам кӯча дорӣ ҷамоа касе дорӣ феодал аст чи ба ӯ свет дорад ту надорӣ 30 сол ҳоз соли 90 шояд додеста бошам ҳоз свет додестам касе ку нависада ку ба фикрум додагиам баъзе шаҳру ноҳиёда барои анамиқае ку чи ба бояд амал кун ба як одами дига мада навистае ки мо ждат кунем тра ихир не та амал кун худут системаи мо ҳама хел кор мекунад ки чизе ай дастат мебиёд ҳамора бикун барои озодӣ худут бикун барои озодӣ зану фарзандат бикун барои озодӣ кӯчат бикун барои озодӣ хонаводат бикун барои озодӣ худут дони ҳастӣ донад ҳеҷ ки надонад якум безопасности худта таъмин кун якум безопасности худта таъмин кун миллион бор аз назар гузарон бо мегум аз назар гузарон муайян кун анализ кун ҳазор бор чен кун баъд корта бикун фаҳмидӣ амал кун чизе метонӣ бикун чизе идея калада меояд амора бикун ман намегум ки иҷада хеле кун намегум барои ки ман принсипҳои инсондӯстӣ вайрон намекунам принсипҳои инсондӯстӣ принсипҳои демократия барои ки аммо қонуни дохилии худша дорад уже қонуни дохилии худша дорад уже тамоми системаҳои байналмилалиба ба қайд гирифта шудагӣ мо принсипи меъёрҳои қонуни байналмилалиро итоат мекунем лекин протседури мо ҳама хел ҳаст ки системаи амот ҳама хел кор мекунад ки закон императора будем использовать против императора ҳаст анамуна қонуни байналмилалӣ ки мо туғри кара ҳамуна подтверждат кунондаги ҳастем фаҳмидем ман намегум бисёр системаша касе ки аъзои амот ҳаст он медонад ӯ қонун қатъишиносанд 10 статья дорад чанд забон қатъияю ҳамаи давлатҳо дар роҳӣ кардагӣ ҳастем ман ҳама уже в курсе аст касе ки мисол мо танҳо барои ҳимояи мардум хестагӣ цел мо ҳамеай даже ҳамаш пунктуально нависагӣ но барои определённи ҷо ки ман ана и давлатҳода қарор доруму қонунҳои и давлатда мисол мо бисёр система мода намедонам намесозем одамо мо ҷамъ намекунем и давлатҳода греза намекунем бо иҷа ғулом кунем не системи мо аноним накор мекунад чиста мақсадаш как бояд установид накунад
ҳамин Марадонист тамом всё. касе ки алоқа дорад мада мебурояд мада гап мезанад азои амод мо суҳбат мекунем суҳбатош тамом мекунем касест кадом давлатда ки ягон проблема шид ҳаст адвокатои байналмилалӣ гирифтагием ҳамо кор мекунам мебуроранаш тамом янамихе система шудаги қонуни коғаз ҳуҷҷат қатия ягон чиз не ну чиё моямай жетони он амод аст ҳарми мардуми озодихои Тоҷикистон мо ҳамара нигоҳ кардем ҳамара гӯш кардем ҳамара дидем иша шарманда мекунад иша шарманда мекунад ҳама тоҷик хурдагӣ ки ҳамо худчон хурдагианд ягон кас хурдагӣ нестанд худчон хурдагианд бо якдагиша бо таъна мезананд мо хурдагӣ нестем мо меҳнат кати хурдагием бо ҳайвонам гирифтагианд ҳар вақте ки ё ду кас ду тарафи кӯчада истодагианд ҷанг мекунанд ишқати қараш биёедгар ай мардум мегӯянд қурбонӣ мекунанд мо мардум инами журналистои озизат гуфтестанд журналистора чӣ мезанед ҳам коргарои гумоштаотонро бигӯянд назананд журналистора зачем журналистoi мезанед шумо журналист камбудия гап мезанад чӣ ба камбудира гап назанад ту ғорат кара бигарди қати хешу ақработ намедонам авлодот ӯ дунё гузашт як бор ҳамсоя кишварора нигоҳ кун узбекистона як бор нигоҳ кунед қазоқистон қирғизистона просто рав нигоҳ кун як бор як ҳафта ҳамҷа зиндагӣ кун лабоид коргари давлатӣ чӣ сатҳи зиндагиш ҳама тарафа баланд аймо ҳама тарафа баланд фақат мисол мебиёре афғонистона чӣ мисол мебиёре афғонистон 40 сол шуд ҷанг шуд афғонистон совет иттиҳоди шӯравида набуд давлати оромда набуд 100 сол афғонистон ҷанг буд ай соли 79 ай шояд хато накунам ҷанг ай уҷа хати моро баробар накун ту ҳама ҳамсоят ҳамунҷа наркобизнес мезанен фақат ҳаморо дидагиен шояд чашми шумо да ҳамун товад не давлатҳои развитира бин давлатҳое ки пас аз шӯравӣ буд ягон ташби света мекушанд савол ягон давлати пас аз шӯравӣ да свет мекушанд 15 давлате ки қарор буд айни ҳол дар Сурия ҷанг рафта истодааст дар Ироқ дар Украина дар Ливия дар бисёр давлатҳое ки ҷанг рафта истод ҳатто Африко оё света мекушанд савол света намекушанд барои чӣ намекушанд барои чӣ намекушанд света барои он ки мумкин нест света куштан просто современный мир асри 21 да мумкин не вақте ки 15-16 гес аст барои ҳамин ҳамат ҳушёр шав коргарои амният як бори дига мо шуморо айку табрик мекунем иди каспитон кати ба коротон муваффақият ба хонаотон сиҳат саломатӣ мардума ҷамъ надозен мардума шӯр надозен чӣ гап чӣ фикр чӣ идеяҳо дорен ман бегона нестам ман ҳамсоя ҳастам ҳамсоя бигӯям намедонам ҳама як ҳастем буро гап мезанем суҳбат мекунем но гумошта пумошта ворид накунен инҷада гумоштаро ман хид мекунам ман худам гумошта ки кор кардагиам медонем шумо буро ришат каранда кор проблемое ки глобални ташкил кард инами амният ташкил кардагӣ инами группҳо клано ташкил кардагӣ бояд мо феодал ғуломдора бар зиддаш мубориза барем ҳама бояд аз як гиребон мардум қатӣ шавем мо қатӣ бишавем тамом всё ҳама мо қатӣ шавад ҳамин мақомоти ризи ҳама мо қатӣ шав тамом всё мо ягон каса кордор нестем ҳамин феодалое ки ё хоҷа доранд ҳамин хуҷаиношон кадестай ягон кас не хуҷаин та амнияти ку прекрасно бояд донӣ хуҷаино идора дорад хуҷаино ҷанг дорад хуҷаино ҳайку тамоми системаи сохтагиянд хуҷаино идора дорад хуҷаино қир дорад хуҷаино шикор дорад тоҷика тамом ман анам хеле мефаҳмам ё просто иҷро мекунанд ё як макетанд ё як зависимиянд аксарияташ
зависимян ё фарзандошон набиерошон ҳамуҷо даан ё пулошон ҳамуҷа даан одаме ки пули ман дасти тида бошад гами 140 нафари пуле ки ман дасти тида бошад ту мара идора мекунӣ охи ту мара туғри бифаҳм идора мекунан конечно ёра ягон вақт намемонанд ки мардум пеш равад ягон вақт намехоҳам ягон вақт калачкои ҷойшо казак месозам ҷои сангакун умун файзалида умун гурӯҳи бисёр дига чи ки ҳизбу ҳаракат месозанд бо ҳамун хуҷаино бо карочи бо якта дига тоҷика мегиранд бо критик месозанд ранги аюб ки ҳамун урусода бо хизмат мекунад ин ҳамиё душмананд дига ягон кас нест душмани тоҷик дар драни тоҷик аст аз ҷониби тоҷики фурӯхташудагӣ аст дига ягон кас нест душмани тоҷик ягон вақт ягон кас душман наковад душмани ман фалончи не душман худтонем фурӯхта шудагиен ҳамун либостона пӯшен ҳамун намедонам ҳар як ҳамун либоста пӯш коргари амният просто як бор оина нигоҳ кун ай ки ҷо пайдо шудим ай мунҷа сурӯ кун ай синфи коргару деҳқон пайдо шудам ай синфи коргару деҳқон пайдо шудӣ бояд ба синфи коргару деҳқон баргардӣ ҳамаи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ҳамата мекушам ман гуфтаистам шумо коргарое ки кҷо ҳамун чиқад ки мо маълумот гирифтагием ҳамира бугум коргарои амният шумо дига мақомотода бирасонем судя прокурор милитсия амният ҳар касе ки шумо кҷо ки кор кардем контроли ҷаноби олӣ парвандаҳои контроли ҷаноби олӣ кати кор кардем ку бисёриҳои делаи махфия маҳкам кардем нигоҳ кунем киштан сар шудестай заҳролут кадем мурдестай судьё мурдестай намедонам ҳам коргарое ки ҳамун делоқати кор мекардиго мурдан сар шудестай шуморо ман гуфтагӣ будум ки мекишандто фаҳмидед дар кор нест империя али шуд тоҷикон эмомали раҳмон просто так додагӣ нест макиавелизмда мегӯд император перед когда он дает своего предшественника мемонад ҳамун тронда мешинонад вай огоҳ мекунад поддани оша вақте ки пага шумода китоби тоҷикона дод тоҷиконда интиқоли қудрат чихеливо сурат мегирифт мекиштан ҳамара пагаловна анамин бори шуморо ҳамата мекишам бачаотона мекишам пага шумо мегӯем ки бачаи мара чи ба зиндонӣ кардӣ мегӯи ку эмомали раҳмон баъд мега ки ман туро огоҳ карда будам ки мега китоби тоҷикон гуфти бачама тирма кард мегӯи ина вазирит мегӯи вазири мвд намедонам муовини вазирит намедонам дигарот прокуророт намедонам судят любоит касет ки ҳами ҳасти мудофиа ли ҳар военни мегӯи ки чи ба мо ту ба хизмат кардем имрӯз моро тирма кардӣ бачи мара бугӯй кар мегӯд ки ман туро огоҳ карда будам мега китоби тоҷикон ин макиавелизм анам хе системаи фаҳмидем ранге ки инами шумо буфаҳмем ки чихе мухолифои сохтагӣ чихе системао сохтагиё анакун ира нас огоҳ накаранд шуморо огоҳ каранд инамин касое ки кормандои мақомоти ҳифзи ҳуқуқ касе ки делаҳои кҷоро бурд ҳамун контроли ҷаноби олира ҳамин одамои суратошоно мондагием ку бачаҳои бадахшона зиндон кардем бисёр бачаҳои журналистҳои зиндон кардем суд кардем ноодинона дарои махфӣ кати дарои баста кати зиндон кардем ку ман шумода мегӯм ки шуморо специально ҳамата тақсим кард 130-200 судяи алиш кард як рӯзда ҳамара алиш кардестай барои шуморо тоза каранд шуморо дига ҷо мебарад баъд пасфин атравӣ ҳар хел мекунанд мекишанд тамом шоҳид дар кор нест империя ҳами хел аст қоидаш барои ҳаме ҳамат амод шав фаҳмидӣ ягон давлати дунёда шумода ҷо нест гирехтанам фикр накун амод шав аъзои армияи мардумии озодихоҳи тоҷикистон шав танҳо армие ки мардумӣ аст мо ҳизб дорем ҳаракат ҳама чӣ дорем дохилда ҳама кадрҳои бақувватам дорем ҳама меистад просто мо бояд озод шавем просто аҳмин авлод аҳмин клан аҳмин як қабилае ки омадагиай ё
тоҷик ҳам нест ё узбек ҳам нест ё намедонам қалиф ҳам нест ё просто ҷугӣ ҳастанд ҷугиҳо ама афту намудшон ҳамаша бин ҷугиҳои суратшамон даже костюму брюкати анаму маҷлисода мешинад лицош мега ки айки ҷоя баъд представи структураи устухонош структураи пӯстуш структураи қош бини ҳамаш ҷугиае и гарантированиа любой ҷода портретша айку экспертиза рой кун хунаша гирифта ҳатто айку любойша экспертиза рой кун давлатҳои пешрафтада шумо да мегӯед ки киян ё ягон чи надонанд ё астат ё сур караги ёра сур карагиан ё ҳамун давлатҳои пешрафтаи ки Турсия будагӣ турецки империя будагӣ ҳамунҷода будагӣ ҳамонро вайрон карагида иша ишқати ҷанг монда ёра баъд сур карагиан авлод павлодшон ки омаданам бодиянишин шудагӣ хатлонда анамуо ҳозир роҳбаранд ҳамаш анамуо кадестанд фаҳмидӣ анамун инсоно кадестанд инами тоҷикистон дасти анамун иҷо ҷугиан лули мегӯем ҳам хелия фаҳмидӣ барои ҳамин ҳар як кадомут ҳушёр бош зирак бош коргарои амниятро мегӯям ки як бор рафта имрӯз ҳамун историятона қати зану фарзандо шинену аз куҷо пайдо шудаги тон як бор бихонем бародарон мо шумода душман нестем мо ягон касо душман нестем мо ҳамара ман худам кор кардагем ман 18 соли ҳаётама дар тамоми система аймун хизмати ҳарбӣ то дигарша сарф кардагем 18 соли умрама барои ҳамин ҳамаша медонам ман ҳама кӯчара гузаштагӣ ҳастам чи хуникиша чи дигарша барои ҳамуқа ман медонам ки ай саҳар маоши кам гишна мемонанд мардумда зулм мекунем мардум шуморо пага ай домантон мегирад ӯ хонатон ӯ фарзандтон ӯ гирду атрофкам дирунда баҷо кадестем қати зану фарзандотон ёрдам намекунад мардум чизи инам як мехезад ку ӯ девори намедонам оҳанин бисозен инам ғавс бикунен ку ёрдамтон намекунад ҳамдем чапаш мекунам ман қатишонам ку ман чапа мекунам оҳаноро мардум қатишавем фаҳмидем ягон чи ёрдам намекунад ягон чи ёрдам намекунад ӯ чизое ки шумо сохта берунда сар дода будем хитон медонен ҳамун гурӯҳ ҳаракати одамои хитона мондагиен ҷиянотоно бо дуруно ошонда ки бо пага шумо биёен не ӯ чизотон намегзарад ӯро уже давлатҳои абарқудрат ҳамаша медонад ки кадом чӣ корое кардагиан бо чӣ хеле маълумотҳоро бо шумода фурӯхтагиан то ҳозира чӣ хел фурӯхтаестанд бо занаку панаку дига роҳам дорем ку ӯ роҳотон раҳ намерад дига ба умеди ягон кас нашавем танҳо мақсади мо озод шудан аз ғуломӣ ва феодалӣ тамом бояд тамоми шаҳру ноҳия 55 шаҳру ноҳияда 55 шаҳру ноҳияда ана ҳамун ноҳия сардори амнияташ бошад аҳмун ноҳия сардори милитсияш бошад аҳмун ноҳия прокурораш бошад аҳмун ноҳия раиси судаш бошад аҳмун ноҳия раиси ҳукуматаш бошад аҳмун шаҳр прокурори шаҳраш аҳмун шаҳр раиси амнияти шаҳраш аҳмун шаҳр судияи шаҳраш аҳмун шаҳр тамоми прокурори шаҳраш аҳмун шаҳр раиси ҳукумат ҳамаш аҳмун вилоят шаҳр бошад на балки аз як манотиқ омада ғорат кунад и чиз тамом и чиз ягон давлате ки ман худам шахсан 5 сол 6 сол шуд тамоми давлатҳода гаштагӣ ҳастам ягон давлатда и хеле нест ман коргар шуморо буромадан намемонад коргарои амният ман шуморо мегӯм давлатҳои пешрафта Цюрих навис мебурод Швейцария например герби Цюрих дигар кантон дорад вилоят дорад например Базел анамуна гербаш дигар анамунҷара мераша бин политсияша бин навис немисиқати дори ку специалистошумон навис анамуна аму минтақаи ишам айму минтақа ё Германия ё Америка любой давлати сами паст ҳамин населениш кам будагиша ман мегирам например Нидерланд например уна чи Норвегия Швеция или Швеция королевский государство но ҳама хел вай номаш ба королевский но вай парламент асосан идора мекунад барои ана ҳамин шумо ин чизоро дарк кунен ин мардумо бояд
برای همین هر یک کدامت ما گفتیم که امجد یک تا سوال دادی تو جوگی ها میگوی جوگی ها آدم هستن ما جوگی ها رو اتریصد نمیکنیم نه ما رو قتل کرده استن جوگی ها گفتستان که جوگی ها در تاجیکستان مناطق دارن جوگی ها محل دارن لیدر دارن پاسپورت ها دارن راستی گپ بسیار اکثر جوگی ها حتی دولت هم کار میکند بعضی یک قسمش نه بلکه خیلی که روبر باشد ما را بکشن او وطن اجدادی ما او خاک وطن ما یا کیان ای کیم گیجا اومده یا را هیچ که اجازه نداد ای همه جا سورش کردن اومدن ما را سور کردنی ما را بیوطن کردنی توجیک بیوطن کردگیان توجیک همشه سرگردان کرد istini tojika hamisha sur karagan nem des kara paftan kishtan tırmaday aksar tojiko unam surat chamondagi ham tojiko ham tırmadan kara diye afton amudi am namedunam buzmak fa afchabi kidam onadayım namedunum Umar Mansuf am killer roshaftis am qatl mekari gosha buguyem ay kian o автоному чаби унам домотоша бин шамсуллою намедонам унам ора автошона бин чхелиам автошон мегад устугонош пусти устугонош хуношона о диге давлатда спордаган ҳамаш буромадаги ай о тоҷик нестан ягон туш тоҷик нестан ё ҳамаш личени пичени рафтаган хуношона спордаган хуни о тоҷик нестан ягон туш тоҷик нестан ё ягон туш ё просто омадаган ҳамҷа киштестан Tamam, kıştan da olmadı yani. Yo, na Uzbekan, na Türkan, na namedonu Kazuk, yagonka. Yo, prosta hem yak bir milletten. Prosta hem gaps karan kıştistan, tamam. Hamun kinoy çibutku davri sayız ham budulaya aft çebinam sangak safar aft çebin hardiş yakay. Didegi جو هم قبیله خودش آورده مونده گن من زنکاش هم خیلی باور میکنید یا ده فرقش نه این قطعا خمینی نمیخیلی یا ناموز نیست برای همه قد نیست شما اهمیت بتین برای چی فرزندای همیو خدمت ده نمیروند فرزند کی در تاجیکستان خدمت نمیروند فرزند جوگیو هست این پایان اون بیتونکا ایکو جزیره های دوشنبه دانم اونجا ده جوگیو های طرفی وحدت ده جوگیو های طرفی ایسار ده جوگیو های من میدونم جوشونا من کار کردیم فرزندای همه یگان تاش خدمت ده نمیرد فرزندای همه چی به خدمت نمیرد فهمیده نکن همه یگان چه فرزندش خدمت نمیرد فهمیدین یگان وقت جوگیو فرزندش خدمت نمیرد فهمیدین خدمت عربی ده این فهمو یا anamı خیلم خودت پسیکولوژی بکو با بیو پورا ترکن کارگرای این امروز امنیت با خیلی چیزا گفتم برای همین کسی که درآمدنی باشی خطا نشان نمیتی بدرو امجا موندگی لینکا چیزی گاب داره بداشنام به یگان چی همه توجیک هست اینجا باید ای پشتی چور شورخیزانه که گفتستم که قبیلشون کیه قبیلشون جوگی های توجیکا رو به توجیک جنگ مونده گشتی همه را فهمیدین فهمو انامین چیز ده دوده شده ایکو ایجاد داشنام نکنید باید بفهمی هر یک کدامت این چیزه کارگرای امنیت کارگرای مقامات حفظی شما با اساس انا همین چیز درس باشد شما باید همین چیز کدی کار کنید که تنها цел باید двигаться کنیم цел امام علی رحمان کلان امام علی رحمان کلانای باید شناسی پارتیزان شو ای کوچت ای محلت کسی که خدمت میکند باید دونی کادرای محلی باید روبر باشد همش استرکتورای تیار کنیم ما را نگوین که ما چیکار کنیم چی عمل کنیم هر چیزی میتونی ای دست میبیای بکن اجازه چیزی میتونی بکن بدرو بکن بین Ama YouTube'da هم partizani Россия نویس چیکار کرده است نمیدونم partizani نمیدونم دیگه دولت هم میبروید ویدیو تماشا کن خودت عمل کن نه حقوقای انسانی ویران نکن خودت میدونی باید تده فهمو باشه فهمیدی
амал кун. Худ дони ҳастӣ донад, дига ҳеҷ ка надонад бояд. Ягон кас бояд надонад. Барои ҳамин як бор дига мегӯем ки ҳамин служит в органах могут или святии, или подлецы мегуфт. ҳамун Феликс Дзержинский мегуфт. яъне дар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ё одамони софдил ё тамоман ҳаром метавонад хидмат кунад мегуфта. Фаҳмидед? Баъд мегуфт ки тот кто станет жестоким мегуфт ҳамин системада ҳаром мешавад мегуфт. Жестоким мардумда зулм мекунад мегуфт. Жестоким и чии сердца останется бесчувственным по отношению к заключенным должен уйти отсюда мегуфт. Айҷа бояд буравад мегуфт. Здесь, как ни в каком другом месте, нужно быть добрым и благородным. Касе ки бераҳ мешавад ҳамин мақомоти амниятда кор карад, ҳаромӣ аз ҳад мегузарад ва дилаш нисбат ба маҳбусон, ҳамон одамое ки меқапанд меёранд, намесӯзад, беэҳсос мешавад, тамоми ҳаромия мекунад, бояд аз ин ҷо равад мегуфт. Дзержинский мегуфт. Дар ин ҷо чун ҳеҷ ҷои дигар одам бояд меҳрубон ва олиҳиммат бошад. Фаҳмидем? Мегуфт Дзержинский. Барои ҳамин охирон якта идеологи Дзержинский мегӯям ки ӯам партизан буд ку. Ҳамин основатели ҳамин амнияти ташкил кард. Ё ҳамонаам ҳамаш партизан буд. Революционери ки партизан буд. Реальный партизан буд. Мо шумо боем тамошо каросагиҳо борем. Ҳамон мегуфт ки жид разве это не значит питать несокрушимую веру в победу мегуфт. Фаҳмидед? Ин революционный идеяш, вақти партизанский идеяш. Ҳамон Дзержинский ки жид разве не это не значит. Фаҳмидед? Жид разве это не значит питать несокрушимую веру в победу мегуфт. Против феодалов и рабовладельцев. Фаҳмидед? Охир калима қати ин ҳамин охир калимаи ман ҳамата табрик мекунем. ҳурмат мекунем. касе ки дохил шудани бошен дуроен агар чӣ фикру ақидае дошта бошен оид ба ҳамин масъала иҷада нишон наметем, боло намебурорем, овозда буроварда гап зани, овозда дига мек хита нишон надодагӣ боши партизан надоро. касе ки хитча нишон додагӣ ҳаст дар дига канало будурод. баъд бисёр ҷода контрапартизанӣ рафтестай партизанода мегӯм. мо гуфтем бисёр ҷода таъкид кардам. контрапартизан мекунанд, номои моро мемонанд, аммота мисол овоз тиен, ягон чӣ гуфта, овоз натиен. Линкамеҷиқи установид мекунанд. Фаҳмидем? фаҳмо? анамин чизшам ай хотир набурорем. Окей, бародаро? ҳамон определённи чизои мондагианд дига система мисол ютуб ё ягон ҷода мемонанд ки овоз тиен гуфта, ҳамин чихел гуфта, ту меҷиқишку чӣ меравад? установид мекунанд. бояд накунӣ. бояд партизан ҳама вақт медонӣ. худат донӣ, ҳастӣ донад, худованд донад. тамом. занат надонад ки шикорут мекунад. бовар кунед. занат ки фаҳмед шикор мекунад. барои ҳамин як бор дига рӯзи амнияти миллӣ тамоми кормандони амнияти миллӣ ба табрик мегӯем. ба шумо тансияти хонаободӣ, хушҳои рӯзгорро хоҳонем. ҳарчанд шумо авлодои моро бурда шиканҷа мекунед, зулмам мекунед, но мо қоидаи ҷанга медонем. қоидаи намедонам ҳар як системае медонем чӣ хеле амал кардана. барои ҳамин мардуми Бадахшон бояд лавушкае ки бояд бифаҳманд ҳамон Ораз Вазирбеков ки чи қурбонӣ ки ҳамон ки дашед канали через канали Алексей Казак афти ина ҳукмиш биромад 16 сол додан. дига одамои Бадахшонӣ буданд. баъд Рамзес Вазирбеков буд, ҳамуна ҷиянаш. бо дига бачаҳое ки канали ҳамон Казак кати афтидан.
باید ایره باید مردم بدخشان خودش خوشرو داند. مردم بدخشان که شاید مرا همون بچه‌ای که هستی اتا از بدخشان تو یک کار کن که مردم تا آگاه کن اویدی یعنی همین چیز که همین چیز ده نافتم. اینا با میگم که روزی گذشته با یک تا دیگه افتید با مقامات روسا فهمیدین؟ با مقامات روسا بچه های بدخشان افتاندن با یک تا دیگه او می افتانن خوستانه نکنن می افتانن. باور نکنین شما هر کجا ندروی بچه هر کجا ندرو هر کجا دا گاب نزن. این همین کانال گاب داری خطا نشان دادنی بگو مودا برو تلفونی مرا بیو ما اینم خیمتون گاب زن لبوی بدخشانی لبوی جا بشین لبوی داوتی دنیا دا بشین می بروی گاب زن 4 ساعت گاب زن 5 ساعت گاب زن نمیدونم 50 ساعت گاب زنید. من تامین میکنم اینترنت هم همه چی تامین میکنیم. برای همین باید آگاه باشین مردم. یا لبوی چی ساختگی هستن لبوی چی یک طرف الکسی کازاک فونکسی همون کلاشکوی بازی کرده است فهمیدی نه؟ این مردمی توجیه اینم 125 کاست تماشا داری فونکسی کلاشکوی بازی کرده است. установление ای کارش установление ликвидация tamam все باید هر یک کدوم دونی اونو عیوبش например урам ҳамун хизмати ҳамодай ӯ просто тоҷикои иғво меандозад тоҷикоро бо ҷанг медозад ҳами киштаниай бо тоҷика и тоҷикати ҷанг мондан ҳақорат кардан қард оварда и тоҷики ҷанг монданай ё намихе тактика мебаранд фаҳмидин хоин ҳамуан онам хоҷаошон онам ҳамуан моро ҳамқа сол кишта омадаги қатл кара омадаги ман ҳурмат мекунам я уважаю того ту нацию который меня мою нацию уважает трижды буду уважать. کسی که уважать نمیکنن مرا ناچی من یگم وقت уважать نمیکنم. این پرینسیپی من است. سیستم ابراهام لینکلن. من مادر غلام تولد نشدم و هرگز غلامدار نمیشم و غلام هم نمیشم. فهمیشی من اویدی دموکرات چنین است. انمی ایدئولوژی ما است. ما انمی ایدئولوژی کار میکنیم. کسی که ما رو حرمت کرد ما حرمت میکنیم. کسی که ما رو حرمت نکرد یگم وقت حرمت نمیکنیم. принципи мо ҳама хел аст. мо тарс ҳам надорем. Ягон вақт ягон чи тарс ҳам надорем. ҳама тарафа тайёр шудагием, ҳама тарафа мерасад қуввати мо ҳам мувозиф шудам, дигар шудам. ҳам дар Тоҷикистонда. Барои ҳамақа мо уворам иҷада просто определённый группировка наркобизнесоҳое ки мақомотои урус манфиат доранд, пул мегиранд. Анамин асосан группировка ки анамуно управлять мекунад ҳамин казакам дигар аму болош не анамош управлять мекунад штоби ҷанг дозду ӯ обалой куну моҳирагир меган ко нарка бизнесо анам хел кор кардест амо абую онам аюбу онам ки ҳама хел идора мекунанд ура амо определённый функсияи амун системаи безопасности ки амода хизмат мекунад аму структураош дайку ам фсб шта намедонам онамун милиция шта дига ҷошта амо ёда разрешение метан меган ки бк чтобы вода фурӯшан ҳам аҷа пул бигиран ҳам наркотика бурӯи кардан движение иҷа рафтестай тамом тоҷик чи анамуҷада чи любоҷада тоҷик борш тавар шудаги инами тавар инами мефурӯшку инами мефурӯшку тоҷик тавар шудаги ҳар як қадомат бояд донӣ. وقتی که تو آزادی را گپ زدی یک جدا آزادی و فیگوری روات کردگی جد هست تمام تو تواری نرخ داری تو اوجی اپریدیلانی تو را میفروشن امروز های پگاه باید بفروشن برای نمکه نامت امامل رحمان کن نامت لبوی چی کن عمل کن حرکت کن تنها همین راه قطعی آزادی دا میرسی دیگه خیر راه آزادی نیست فهمیدین؟ این چیزای ساختگی هستند. او روسا میسازن. روسا برای установить کردن. установить میکنن، شکار میکنن، میقپن. فهمیدین؟ پول کار میکنن. فهمیدین؟ ها پول کار میکنن. یک تسری آدم دا ممکن هم اوراز دا نمیدونم ممکن 50-100 هزار دلار گرفتن. همون 100 هزار دلار اپریدیلیونی پول میگیرن یا با گپ زدن میگیرد. با این بازی است اینجا. باید هر یک کدام
тоҷики худат фурӯхтестай нақла видео кара фурӯхтестай телефонаша нишон дода манам хелӣ мекунад дидагии ҳама ӯ намефурӯшад савол ӯ бегона аст барои ҳамин урам ҳамун китоборо нишон метад ки в Коране так написано тоб метиҳад охи тоб метиҳад изучат кунондаги ӯ худаш ҳамун ӯ записои кунаша бинем пеш оли тоҷикоро темиша нахезона ӯ дастури инӯша нишон медод чӣ мегуфт ӯ мегуфт ки ман ҳамкорӣ мекунам ира чӣ вақте ки ӯ ҳамкорӣ кард баъд одама доданда ҳамкорӣ намекунад одамои пур ҳастанд ҳамун намедонам Салихов буд урусо хати кор мекард баъд урусо фурӯхтанаш ҳам Тоҷикистонда Бузмаков киштиш фаҳмидем намедонам ғафурси пур буд ҳамун санга ҳамеам урусо ки кор мекард худшон киштанд тамом бизнес фаҳмидем тамом барои урус бизнес аст тоҷик барои урус бизнес аст тоҷик ҳамчун ресурс намедонам ҳамчун ғалом истифодаш мебарам бояд ҳар як тоҷик ин чиза донад ҳар як тоҷик ин чиза бояд донӣ асосан тоҷикое ки дар дохил ҳастем мақомотода кор мекунем бо урусода мо ода кор кунем бояд бичаспонем намедонам ӯ моро кӯмак кунанд не шумо як бор давлатҳои ҳамсоятонро нигоҳ кунед оё Қазоқистон гӯш мекунад оё Ӯзбекистон гӯш мекунад ҳама интереси шахсиша мондагӣ интереси ман аз интереси ту боло меисад гуфтестай ошкор гуфтагӣ баъзе президентҳо президенти Россия анамихе интерес бошад интереси миллати ман дар мадди аввал меистад интереси миллати манро ришад мекунед потом всё но ваён медонад ки Эмомали Раҳмон як охи императоре ки муттаҳам аст ӯ бачаҳоша аммо ҳама ҳаромкориҳоша медонанд урусо худша вақтшда намедонам худш одам куштагӣ шояд шиштагӣ оварда ҳама ҳамон лидерое ки мондагиянд иёра урусо мафияда одама мекушонданд штоби ё одам кушанд баъд оварда таъин мекарданд ӯ записо доранд барои ҳамин ё гап зада наметавонам ягон вақт ҳамон Эмомали онам пеш урӯзанги ҳам паёмаш да Эмомали Раҳмон гуфт ку мо 30 сол ягон вақт ҳоли давлат шудагӣ нестем мо интереси худмода кор кардагӣ нестем мегак ку ҳамун записишда гуфтестай намёк додестай ҳози анако истиқлолият шудем бо хеле тоб додестай не ҳолам истиқлолият шудем то рӯзе ки Эмомали Раҳмон ҳаст то рӯзе ки галава намедонам шефи ҳамин шефи системи оппозитсион ки ҳаст ҳаминҷода одамои урусо ҳаст ягон вақт истиқлолияташ дад накун ягон тад зиндагиаш дад накун кадрое ки анамҷои хонда тамом кара мондагӣ анамно сохтагӣ ку любое чизе ки ҳамуно сохта ҳамҷои хонда тамом кара сохтагӣ ғулом мекунанд ӯ определёни одамода шароит метан одамои худшон ки худшон хондагиян вербовка кардагиян меган ки мо туда шароит метем ҳаёт метем дигарода нате дигароя куш меган ӯ шайку фарзанд ҷияни худша мебурорад мекушад баъзеш ҳамода хонда бошад ҳамода кор кара бошад фаҳмидем ман ҳурмат мекунам уруса вақте ки манфиати манро ҳурмат кард фаҳмидем принсипи ман ҳама хел аст принсипи любой давлати дунё ҳама хел аст любой давлати ин ҳаминҷа намедонам мумкин ки 70-80 та давлати аврупоӣ бошад принсипаш ҳама хел аст راست میگویم برای همون برادرها فریدوم منشن نویسین کامنتاری دا تنها فریدوم منشن цел да бошад комментария нависен дига чӣ кунен бо онлайн протеста давом метем касе ки амун света бифаҳмен свет ҳастай ёзден инҷо 131 кас тамошо дорен свет ҳастай новиётонда гап задестен ҳозир ҳастай пешаи соли нав свет додеста на ай рӯи маълумоте ки мо да навистагиам свет додестам мега но баъзе ҷода бошад ки киштестам мега ҳаминро мо фаҳмиданем ё фақат 3 рӯзи соли навда доданиам тамом
امنیتی ها بجای همین مردم جنگ دختند مردم دا سوید بتین خطون سوید دورین خونه تون دا همه جدا همین لوبای جدا کار دا میرین یکون سوید شما دا میگذارونن امنیتی دا شما اوخی همون امپیراتور دا خدمت میکنین دا برای مردم قتل کردن غارت کردن کشتن شکار کردن یگان دولت دنیا دا ایکو امنیتش ایکو بر ضرر دولتش کار نمیکنن نو تاجیکستان دا کار میکنن با منفعه روسا کار میکنن با منفعه خوجاو کار میکنن با منفعه ایران کار میکنن با منفعه اروپا با منفعه نمیدونم امریکا لبای کسی که دید زورای همین دا کار میکنن 100 تا تاجیک ایتای غلامی شکار ما 100 تا تاجیک مرد غلام 50 تا زنک تنفروش ما گیر برات اینم خیلی کار کردیستین بس کنین نکنین این کاراتونو نکنین عاقبتی نستی بردن ملت است نستی بردن ملت از همین سر میشه برای منفعت شخصیاتون شما من وظیفه ده بیستم نروم گفته شما همین کارو کردیستین برای اینکه شما اوجه اما اخیرش اومده استید یک چیز نچالش اخیرش کو دیگه شما اوجه شو کردن نمیتونین اروسا ده شو کرده بودن همون کلانایی که روبار موندن همون اروسا قطعی بودین اروسا اوجه ویلیانش که سیز شد دنیا ده اوجه اروپا ده اداماتونو وارد کردن که اپوزیسیون شد و وارد این اودا باوری هاشون ده درود یا نمیگیرن زنی ده شما برای اینکه زنی او بودین توغری بفهم همین تا امنیتی تو توغری بفهم که لبای آدمتون که باوری لبای دولت دنیا میدارن میگه شما تو باور نمیکنن برای اینکه میگه که شما زنی او بودین کوخه میگن همین یک زنه یک بارشون میکنن دو بارشون نمیکنن دویم بار که شکر یکون همون خورا بودگرد یکون شوشه فکر میکنن من هم خیلی پنیاتش هم خیلی ایدئولوژیش همین سیاست هم خیلی است ما همه را حرمت میکنیم روز شام ما پروست میخواهیم که آزاد باشیم پروست دولتی که زندگی باشد دولتی مادر ما میخواهیم که دولت مادر تیلا که داریم تیلا اکچاد نوز 30 سال شد چی با تیلا سیری دولتی این رسورسی مردمی میگویم کنستیتوسیا با پریزیدنت تعلق دارد نفتگی نیسته که تیلا را این امنیتی ها تیلا با پریزیدنت تعلق دارد نفتگی نیسته برای چی 30 سال شد مخفیه سیری دولتیه برای چی؟ برای چی؟ برای اینکه این کسات داره این شما همه اخرانی های تلوزاوت همش کارگروه امنیت یا بیفشی پنسانیروتون همه اخرانت میکنن همینجا اکثرتش همه اخران اوشدهش همونو شما اخرانت میکنن شما دوزده برده دودستین چیزی مورا کی ده؟ خوجایناتون ده اکثرتش فرزند جیانه تا نمیجا داد چی بیجنس کرده چی خیلی نمیدونم گریزه همه پروگرام های خارجی همه چی را استفاده برده گین شما برای منفعتی خیش تا باراتون جابجا کردن شما به اوجا رفته جابجا شما بعد تپلو را روی کنی پس تو پینه ایزا نمیکشین شما را قبول نمیکنه او خیشاتون را میدانه دیو پروست حوض شما کار کردستین ای شما منفعت است او انمی دولتو دا میگرده همین روز که برفتی که تو رنگی که تره عبرت میکنن که آدم اوتا انا میخواد ایران عبرت اوشه اوچاتی یاده میافته تمام سیا همه تو خاطری امون معلوماتی که تو میدی او مست اجرا کردیسته فرزندای شما مست چریز فرزنداتون میتینده با خدمت میکنینده خوجه ایناتون فرزنداتون بیجنس جیاناتون بیجنس کردگین چریز او این معلومات میتین او این طرف میتین خیترو هیلا نوعی چیزا تمام شدگی وجه کونه شدگی سورمنی میرده کونه شدگی این سیستمی شما این سیستمی شما راه نمیره دیگه خیلی برای اینکه دیگه خیلی سیستم برام دیگه من اینجا من نمیفهمم شما ده شما پسکای همون ایدئولوژی کونه تون که بیستین کای آمد کشیدین دولت نوشد بعد من شما ده میفهمم یک ده میفهمم اون خیلی هم خیلی میفهمم که خودت میگی که گاب نداره برای همه تایکو احترام میکنیم حرمت میکنیم قریب 2 ساعت صحبت کردیم یک باری دیگه شما را باز ایداتون کتی تبریک در خاطر شما تمام کارمندان مقامات حفظی حقوق
ҳатто касое ки ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ кӯмакам мекунен, но чӣ гумошта чӣ касе ки ҳастен мухолифое дашном накунен, ягон вақт дашном накунен. Барои дашном кардан, барои ҷанг андохтан анамун агентотона правилне направление тиен. Мардуми мухолифам падарша гум караги, модарша гум караги, авлодуш зиндонида. Ман ҳеҷ ки надорам, ман худам безор шудагам. Ман кор караги мефаҳмам, ҳама чиро анализ мекунам. Фаҳмидем? Шумо айко анаму агентотона айко правилне направление битен ки дашному ҳақорат накунад и тарафам. Иёям гум караги, иёям қаҳрдан. Қаҳри ёро оварда, ёро девона нишон додан. Шумо и бадтар уҷа биромадагиен рӯи дунё ба ки одаму қатлу кушторотон худотон нишон додагиен. Через анаму оппозитсияи дигари сохтаги чизотон худотон нишон додагиен ки то чӣ дараҷаи одаморо қатл карагиен шумоям. Фаҳмидем? Ҳамат куши. Просто ана ҳамуна як правилни русуллоқати бояд тарбия кунӣ. Правилни азадачит кунӣ. У одамо айку намедонам шумо да пага кор кара аксарчи бо куштенку бурда ҷангда. Ҷанги Исфараи сохтену авангардои куштенку ҳамун гумоштое ки сиёсӣ будану ҳукуматда кӯмак мекардан куштенку бисёриша бурда. Барои ҳамин гумоштаҳо шуморо мегӯям ки эҳтиёт бошен. Структури давлатдорӣ анаме хеле аст. Истифода бурда куштан омадагӣ. Фаҳмидем? У одамое ки худшонда чиста хешу таборои худшонай о гап мезанан ода аҳамият натен. О чиста хешу таборои худшонан. Чиста ана ҳаминода наздики авлоди хешу табор доранд. Барои ҳамун о дурома уже заношон дуромада гап мезананд. Уже намедонам ҷияношона сохтагиянд ки гап мезананд. Фаҳмидем? Барои анамақа ҳамат хита эҳтиром кун. Коргорои амният як бори дига мегӯем ки ҳушёр бош. Дигарора ҷанг намон дига мақомотоя. Задачаи анамин давлатои абарқудрата амнияташ ҳамин ки ин мақомот ки ҷанг намемонда ҳамаш якҷоя амал мекунад. Ош чотка не ки шумо барои ман намедонам пешравам, ман пешравам Муҳаммад а як ҷоию барои нафс да, барои хоҷа ба ширинтар шидан. Эмомали Раҳмон ки ба намедонам устуғони калом бутад. Барои ҳанамақа якдигари ки ҷанг мемонӣ ита ки ҷанг мемонӣ одамкушӣ қатл бас кунен информатсионни вайная, бас кунен қиморои сохтатона, бас кунен оппозитсионни группаҳои сохтатона ва одамои ворид карагиотона, бас кунен айку подстава кардани одамоя дар дига давлатҳо ки ҳама одамотона медонум ман номбаном медонум спискашкати медонум лӯбои време мегӯ меқапаншон тирма мекунанд. Медонен чи статьяқати тирма мекунанд. Барои ҳамин айку и коротон ҳамаша бас кунен. Чи дохил дар равшанфикрои тирма кардана бас кунен. Озодихоҳои тирма кардана бас кунен. Мардум кати шавен, тарафи мардум шавен. Форма табин амният, история табин амният, историята як бор ай назар гузарон Google кати ай куҷо пайдо шуди, ай партизан синфи коргару деҳқон пайдо шуди. Тарафи анамба гашта гузар. Охир ҳамин ҳарчи саршавӣ дорад, охиршавӣ дорад ку. Анакун бо ай сар мерида, бо мардум қатӣ меша, ҳамаш хуб мешавад. Барои ҳамин саломат бошен, зинда бошен. Ҳамая ҳурмат мекунем, эътироф мекунем. Мо ягон каста чӣ надорем. Freedom Mention Tojikiston нависен, комментария оба. Ҳама вақт Freedom Mention Tojikiston нависен. Ҳамат аккаунтҳои дига кати Эмомали Раҳмон, Рустами Эмомали. Фаҳмидем? Freedom Mention Tojikiston. Фаҳмидем? Зинда бошен, саломат бошен. Бародаро ҳамата ҳурмат мекунем, амал кунем. Ҳар касе ки чизе метоне амал кун барои озод шуданат. Озодӣ амал талаб мекунад. Партизан шав, амал кун. Саломат бошӣ, зинда бошӣ.